Ба номи Худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Аммо баъд. Салому дуруд, ҳамватанони азиз, бо шумо ҳастам Абдухалил Восиев дар барномаи Дурахши ҳақ. Имрӯз дар бораи хонаводаи Раҳмонов мехоҳам суҳбат бикунам. Сабаб дар чӣ аст, ки имрӯз барои Рустами Эмомалӣ мебуроянд мардум, плакатҳо мегиранд, бигем ки эътироз менанд барои як одаме, ки воқеан свет надора, ҷои кор надора, мушкилиҳои мисол раҳ, мактаб, намедонам, ҳазорон мушкилиҳои мардуми оддӣ наметавонанд, ки буроянд эътироз бикунану бигем ки ҳаққа ба ҳамон ҳақдор бигем бирасонанд. Ҳамон гапҳошона бояд ба ҳамон мардуме, ки имрӯз аз сари қудратанд, ба онҳо бирасонанд. Танҳо оилаи Раҳмонова метавонанд, ки студентҳо, намедонам, студентҳову дигар ҳамн бигем ки чоплусҳо метавонанд, ки бибироянд суратҳое, бигем ки падари миллатшона бигиранд ё ки фарзанди падари миллатшона бироянд, бигӯянд ки о, ин ҳамин одам зурай, ин одам хелай. Ман як чиза намефаҳмам. Агар Рустами Эмомалия дораи шумо реклама мекунед, ман хоҳиш мекунам, ки барномаша бироре, ба мардум нишон бидиҳед, ки Рустами Эмомалӣ баъди падараш меояд, чӣ кор мекунад. Барномаша бироре, ошкор, ранги барномаҳои ман воре, ошкор бига, ки ман меом, чӣ кор мекунам. Мо дигар тасодуфӣ овоз наметиҳем. Мо мардуми тоҷик аи сипас дигар бедор шидагием, медонем, ки чӣ кор бикунем, медонем, ки дар кӣ овоз битиҳем, кӣ лоиқи раиси ҷумҳурай. Мо ин чиза хуб медонем. Шумо ҳамаи функсияро, бигем ки, истифода бурде зидди мо, ба маҳалчигию намедонам, ҳамаи ҷирма бироварде дар болои мо, гуфте, ки экстремистанд, террористанд. Як факт, як далел барои ман пешниҳод бикунед, ки ман экстремистам ё ки террористам ё ки хоини миллат. Марҳамат, биёре, доказать бикунед. Ман дар як давлатҳое қарор дорам, ки имрӯз барои, бигем ки, ба зидди экстремисту терроризм ино мубориза мебаранд. Агар ман экстремист мешидам ё ки террорист, ман дар ин давлатҳои аврупоӣ паноҳанда намешидам. Шумо ба фикрам, ки ё ки зажиганитон поздно, ё ки воқеан ҳам беақле. Ӯ инсонҳое, ки меоянд, паноҳандагӣ талаб мекунанд, як чи доказать мекунанд, ки онҳоро метиҳанд ҳуҷҷат. Так просто нест, ки ҳама биёю документ бигирад. Хеле гап нест. Меой, доказать мекунӣ, ки Раҳмонов хоинай, замина фурӯхт, Раҳмонов хунхорай, мардума кушт, мухолифинша дора зиндон мекуна, аҳли байти мухолифоша дар Тоҷикистон азоб метиҳа. Мисол, падару модарои мо имрӯзҳо ай ҳамаи ҳамин муборизин как бы ай мо норозиянд, моро оқ кардагиянд, моро ҳазор кор кардиянд. Ин ҳукумате, ки ҳамун падару модарои мо мебироянд, зидди мо ҳар хел суханҳо мегӯянд. Агар давлати мо демократӣ, ҳуқуқбунёд, озод, озодии сухан боша, ин гапҳоро ҳеҷ гоҳ намегӯянд. Ман ин чиза гарантӣ метиҳам. Имрӯзҳо танҳо режими Раҳмоновае, ки ҳамин бадбахтӣ ҳамин мардуми тоҷика оварда. Роҳи ҳал, мардум, танҳо инқилоба, дигар ягон чиз нест. Табаддулоти мардумӣ бояд мо мардум худмон бихезем, ягон кор бикунем. Дигар ягон, бигем ки, на хоҷаи хориҷӣ, на як одам меояд, тра ёрдам метиҳад, на ягон малоика мефурояд ай осмон, ки моро кӯмак бикунад. Мо худмон худмона метавонем, ки тағйир битиҳем. Агар воқеан ҳам миллати тоҷик мехоҳад, ки имрӯз свет дошта бошад, бихоҳад, ки гудакпулӣ бигирад, бихоҳад, ки дар ватанаш ҷои кор бошад, дар муҳоҷират қадр дошта бошад, ранги имрӯзоне як ча дар, намедонам, чӯли Қазоқистон ё ки байни границаи Русияву Қазоқистоне гирго хӯрдиянаш. Ба ҳамин хотир, бародарони азиз, бояд шумо калоотона кор бифармед. Чӣ хеле ки Раҳмонов мега, Зиракии сиёсиро ай даст натиҳед. Ман як чизи ҳамиҷа Раҳмонова мехоҳам бимонам, ки Эмомалӣ Раҳмонов мега, ки хоб, якм мемонемш, баъд хоб, якм мемонемш, баъд дар бораш суҳбат менем. Хоб, мерем. Одами ақл дорад, савод дорад, ҳеҷ вақт пайрави ягон равияҳои бегона намешавад. Шукрона инами сарзамин кунем, обу хок кунем, шукрона кунем, ки озод ҳастем. Мехоҳем, мерем масҷид, намозмона мехонем, мехоҳем, рӯзамона мегирем, лекин ба сиёсат, ба кори давлатдорӣ мудохила намекунем. Кардӣ, дар назди қонун ҷавоб. Як ҷаҳон, конечно, ташаккур гуфти худаш. Диде, ки мардам мега, ки агар бар сиёсат касоне ки кор мегиранд, дар назди қонун ҷавоб метиҳанд. Агар ин хелиш бигирем, дар Тоҷикистон қонун нест. Чӣ ҳамин Раҳмонова ҳамин сиёсат овард сари қудрат. Як касе интихобаш кард, ки омад. Имрӯз мехоҳад, ки подшоҳӣ бикунад Тоҷикистона. Мо мехоҳем давлати мо демократӣ, ҳуқуқбунёд, озод бошад. Ман конститутсияи соли 94 қабул дорам. Ай 94 исша қабул надорам. Барое ки 3-4 бор тағйира илова кард танҳо ба манфиати худи Раҳмонов. Бесте, бародарони азиз, як чиза мегум, хуб гӯш кунед. Нигаҳ кунед, ки қонуни танзим бировардан, танзимаш ин ҳами қай. Якам одамо тӯю худоиву маъракашона мекарданд, просто сум намедоданд да давлат. Ҳозир ҳамун чиз ҳаст, 100% ҷамагӣ аст, себега 20-40 хаднатур, ҳама ҳамин чизо ҳаст. Ягон чизе нест, ки ай байн рафта бошад. Ҳама чиз ҳаст. Танҳо мерай, 200 сомон барои раиси маҳалла метӣ, барои участковой пул метӣ, тамом, корта мекунӣ. Ино омадан, просто ҳамин чизоро ба пул кардан. Танзим чие? Танзим шумо мекарда, ки ай байн мерафт ҳамун чиз. Ҳамун чиз ҳаст, не ки танҳо шумо пул мегиред. Ҳазор чизое ҳаст, ки мардум бояд барои табаддулот, барои инқилоб, барои хезиши мардумӣ ҳазор причинае, ки барои мардуми тоҷик, имрӯз мардуми тоҷик бихеза, ай ҳаққу ҳуқуқаш талаб бикунад. Мутаассифона, имрӯз то шумо наёе, бародарони азиз, мегӯянд, мо намехезем. Ман як чиза намефаҳмам. Биёй, ман воқеан бибинем, ки ман тарафдор дорам. Ман шуморо гуфтаастам, ки якум инсоне, ки ай Аврупо меёву, инсон ман ҳастам. Ман ба пеши Сомония, ман агар наомадам ба пеши Сомония, шумо нахезед. Просто шумо мардак шен як бор. Навални чӣ шид тақдираш? Ватандӯст буд, мехост барои давлаташ, барои миллаташ як кор бикунад. Бира фикр кард, ки мардум ай қафо мехезад. Каму беше ки хестанд, бо оно инсонҳо каму беш мехезанд. Ай мо чанд кас онро бурдан ба мисли Навални. Ай Каромат Шарипов сар мекунем, Иззат Амон, ин ҳамиқа бародарои мубориза ай Русия дизидан бурдан, як кас эътироз накард. Даже ҳамиқа қадрате накардем, ки дар Ютуб роем як навор бикунем, гӯем, ки ман фалонию фалонӣ мехоҳам, ки ҳамун инсон ҷазо нагирад. Ман ҳамин чиза мехоҳам. Ин ҳаққи шаҳрвандӣ шумо, манам ҳаққи шаҳрвандӣ ман, ки бибуром, ба мардум бирасонам, ки мардам, ина ман мехоҳам, ки ҳамин корҳоро бикунам. Агар шумо дар ман овоз битиҳед, агар шумо мана дастгирӣ бикунед, ман мехоҳам, ки биём, светон битиҳам, то синни 18 сола гудакпулитон битиҳам, балнисатона бепул кунам, милисатона бепул кунам. Ман ҳамин чизоро мехоҳам. Агар шумо мехоҳед, биёед, дастгирӣ бикунед, намехоҳед, она марҳамат. Рустам Эмомалӣ бо як ганги сиёсии дига имрӯз гапзан шуда. Имрӯз чанд наворҳошам мебинам, ки мебирояд, мега, ки мехунада. Ин реклама аст, ки уна типа мардум овоз диҳанд. Не ки мо мардуми тоҷик, мо мардуми мухолифин, мо безорем аи оила, мо намехоҳем. Вообще намехоҳем, ки ҳамин оила дар Тоҷикистон бошад. Барое ки падараш 32 сол шид дизида судай, вале бо як каси дига биёя медиза. Ино серӣ надор, ино лоақал сер мекардан, сер накардан. Лоақал сер мекардан дар 32 сол, сер накардан ино. Ино серам намекунанд. Ба ҳамин хотир любой инсона ман қабул дорам, беғазди Раҳмонов ва фарзандҳош. Любой инсона ман қабул мекунам, не ки аи оила не. Бигзор биёя бидиза, дизид меқапимиш, бо ранги Раҳмонов борек миллион гапаш мегӯм. Ин хеле гап нест. Мо мехоҳем, ки як давлате бошад, ки динмон озод бошад. Мо мехоҳем, ки тиҷорат дошта бошем дар Тоҷикистон. Мо мехоҳем свет дошта бошем. Мо мехоҳем, ки мактабомон бепул бошад. Мо мехоҳем, ки барои кӯдакҳо кӯдакпулӣ битиҳанд. Сабаб дар чие, ки дар дигар давлатҳо ҳаст, дар давлати мо не? Сабаб дар чие? Ман ҳамин чиза намефаҳмам. Мо вақте ки мардуми тоҷик, ман як чи мегӯм, ман ин чиза мегӯм, бисёри инсонҳо мебирояд, бо намедонам ҳар чӣ меге. Шумоям марта бироед, чишмотона ҳуй бикунед, ҳамин дунёро бигарде, дур наре, Россия, Беларус бигарде, ин ҳамин давлатҳои ҳамон пасошӯравиро бигарде. Ман намегӯм Аврупову Амрикову намедонам ягон ҷои дигар. Гӯдакпулӣ дар ҳамин давлатҳо ҳаст. Сабаб дар чие, ки онҳо метиҳанд, мо наметонем? Мо инамқа конҳои тилло, об, свет, намедонам, пахтаву ҳам алюмент, мис, алмаз, санг, балову батар дорем. Ман хоҳиш мекунам, бародарони азиз, моро дастгирӣ бикунед, мана лично дастгирӣ бикунед. Ман биём барои шуморо свет 24 соат дар ноҳияҳои дурдаст. Свету як секунд мирд, ман ба истеъфо меравам. Як секунд. Агар ягон ҷо мо ремонт бикунем, пешакӣ хабар мекунем, ки мардум, фалон рӯз як соат, ним соат, намедонам чанд қае светотон кушта мешавад. Ғайри ин сурат, ҳамин хел бепричина як минут агар свет омира, ман ба истеъфо меравам. Свет 24 соат мешавад, гӯдакпулитон мешавад то синни 18 сола. Ҷои кор дар Тоҷикистон мешавад, ки мардуми тоҷик дар дари Тоҷикистон кор мекунад. Агар натонам ҳамаи муҳоҷирро бар ватан баргардонда, коре мекунам, робитаи хубе мекунам ба Русия, ки лоақал патент ай байн бирава, ки мардуми мо ҳамоқае ки кор мекунанд, дар патентошон натиҳанд сумаву холӣ ба ватан бар нагарданд ё ки дашному таҳқиршон дар Русия накунанд. Чӣ хеле ки дубинка задан бачаҳора, чӣ хеле ки мезананд дар Русия, чӣ хеле ки Умаралӣ 5 моҳара аз дасти модар гирифтан, ай дунё гузашт, Ҳувайдора таҷовуз карданд. Ихелакӣ шава, ман пасоли ҳамун фарқ надорад, Русия, Амрико, Израил, ҷое фарқ надорад, ҳамин хеле қонуншиканӣ мекунам, ман пасоли 3 соат вақт метиҳам, ки тарки Тоҷикистон кунам. Мо дар хубӣ хубӣ мекунем, не ки дар гандагишон гандагирам мекунем. Ба ҳамин хотир ман хоҳиш мекунам, бародарони азиз, ки моро дастгирӣ бикунед, моро дастгирӣ бикунед. Иншаалло, ки ҳамаш хуб мешавад. Хоб, инҷа дар студио одамҳорам омаданд. Хоб, бародарони азиз, хоҳиш ҳамине, ки моро дастгирӣ бикунед. Касоне ки тоза даромаде, хоҳиш мекунам, бимонед лайкотона, обуна шавед дар канали мо, то сабаби зиёди бинандагон бигардад. Хоб, муҳоҷир, салому алайкум. Хоб, муҳоҷира занг задам. Ҷаноб, ту шери нар будай, бифармо. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ана ту президент мешӣ, ака, куҷо меои 500 сомон мети халва ҳар як гудакда? Ман як ҳамин як чизат мегӯм, бародари азиз. Мо тоҷикода як чиз дорем, як сухан мега: ангара хурдӣ, боғша напурс. Шумо мехоҳед, ки кӯдакотон пул бигиранд? Ман гиҷо мегирам. Гӯш коли, дар Тоҷикистон ҳамин чизо ҳастае, ки Мо обеспечивать бикунем мардуми дохилии Тоҷикистона. Боз меги муҳоҷират дар Тоҷикистон, муҳоҷират Тоҷикистон дари одам. Ай ватан ҳамин Россия одаморо дар Тоҷикистон. Ола ҳамин одаморо ай Тоҷик Россия меги Тоҷикистон меорам, яки бурди одам хӯра мешавам, медони ҳамира? О ман ҷои кор таҳсис метим, ман Раҳмоновам ки меом мешинам дар як ҷо, ман ҷои кор таҳсис метим, гӯя пеши ман наёя, бирава кор куна, вақти сархорӣ наёва. Масалан, чӣ хеле ҷои кор ташкил метиҳӣ? Чӣ хеле ҷои кор, чӣ хеле завод, чӣ хеле ферма? Заводҳои наим мошинора мерам контракт мебандам ба ҳама давлатҳо, ба Мерседес, ба БМВ, ба Опел. Меорам мошино дар Тоҷикистон завод месозам, ки мардум ҳам ба нархи арзон бихара, ҳам дар ватанам ҷои кор боша. Ҳазор дар Тоҷикистон чи ҳаст? Мо тигма мебурорем. Дар ҳамин Тоҷикистон мо тигма мебурорем. Намебурорем, тигмара намебурорем. Дар Тоҷикистон трактор боресон, ака, гӯш кун, савод надорӣ, чӣ мекунӣ тема мекунӣ? Карата намедонӣ даже. Ман савод надорам. Надорӣ. Чеҳрата ӯ ки гап мезанӣ. Ман ту чеҳри мада чӣ кор дорӣ? Савод надорӣ. Савод надорӣ. Шумо ҳамон қадрате намекунед, ки ба чеҳра бурӯе, қат як одам гап бизанӣ, савод надорӣ. Ман ба падартон даст ба гиребонам, ба шумо не. Ман ба шумо ягон мушкилӣ надорам. Ба ягон мардуми ин ҳами мебурӯям, просто гап мезананд, тарафдорӣ ин он тараф мекунанд. Ба худо ягон мушкилӣ надорам ман. Ман любой савола фақат дар Раҳмонов ҷавоб метиҳам. Дар оилаи Раҳмонов ҷавоб метиҳам. Марҳамат, биёянд, ина барнома озод ай, биёянд фикри назарҳошона бигӯянд, манам фикри назарҳома мегӯям, ки савол битиҳанд, дар саволашон ман ҷавоб метиҳам. Эй шумои хелакӣ, шумо хелакӣ. Хоб. Дигал. Салом алейкум. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Ва алейкум ассалом. Бародари азиз, хоҳиш мекунам, ки ҳамин фикри назарта бифармо, сабаб дар чие, ки мо мардуми тоҷик барои тазоҳурот баромада наметонем? Имрӯз барои Рустами Эмомалӣ суратҳоша мегиранду мебурӯянд. Фақат дар Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонов қати Рустаму Озодай, халос, дигар инсонҳо наметавонанд бурӯянд, фикри назарҳоша бигӯянд. Ба мисли бигем, ки Каромат Шарипов, Иззат Амонӣ, ҳамиқа бародарони мухолифин, ки имрӯз пажизни дар зиндонанд, як кас аксшонона бигира, бубурӯя, озодӣ ба ҳамоно талаб бикунад. Дар Тоҷикистон ҷиноятай? Фикри шумо чиай? Барои ин мардуми тоҷик морам чумо кардага, чиш накун, чумо. Хоб. Мардумам мов кардай, дарбадар кардай. Тоҷик мардуми мо намехезанд, ҳамаш тарсуан. Иншолло ки мехезанд. Шайтон ноумеда. Агар ҳазор ҳазор эфир кунӣ, ин мардум хомӯш намехезанд. Ин комментария менависанд бефоида, ҳеҷ. Чикор кунем? Роҳи ҳал ша бигӯ, бародари азиз. Роҳи ҳал, ҳама каса якдаста шим бирем, паи шиштан намешавад. Тамом. Саломат хоб бошед. Худо нигаҳбонат. Агар не, бародари азиз, инҷа дар студио одамҳо зиёданд, мехоҳам фикри назари мардумо бигирем. Хоб, муҳоҷир, бо муҳоҷир, тарафдори ватан, муҳоҷир, бифармо, салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Салом алейкум. Ва Сози алейкум хубӣ? ассалом, алҳамдулиллоҳ. Сози хубӣ? Ташаккур. Барнома дар бораи чӣ рафтиста? Дар бораи Рустами Эмомалӣ қати падараш. Чӣ хеле Рустам Эмомалӣ қати падараш? Рустами Нафаҳмидам. Эмомалӣ ва Эмомалӣ Раҳмонов сабаб дар чие, ки танҳо суратҳои ҳамина мегиранд, дар хиёбонҳои Душанбе мебуроянд, дигар инсонҳо, мисол одамое ки пажизни дар зиндонанд, барои онҳо ягон кас наметавона тазоҳурот кардаву танҳо барои ино метавонанд, ки бироянд дар кӯчаҳо, хиёбонҳои Душанбе, мардум дубораву мисол танҳо Рустами Эмомалию Эмомалӣ Раҳмонов мегӯянд. Арзандагӣ ҳастан, одамо мегиранд, мебуроянд. Кира гирифтан? Оё арзанда ки ҳастанд мекунанд ҳамин кора? Арзанда ҳастанд? Ҳама одамои арзандара имрӯз суратҳошона мегиранд, дар қадои кӯчаҳо мегарданд. Кай гирифти қади кӯча ба гаштам? Доказа дорӣ? Не, доказа дорӣ? Бародари азиз, ҳамин сурати Рустами Эмомалӣ ҳамин ӯ рӯз нагирифтам, бирмадан дар қади хиёбонои Душанбе. Хаба чӣ кор кара? Марда хизмат кареса барои Тоҷикистон. Шумо чӣ кор карен? Ана бес, як хизмати Рустами Эмомалия бугӯ. Чӣ хизмат карда? Бисёр хизмат карда. Шумо чашматон кӯрай намебинед хизматҳои вая. Мана ту номи хизмат ча бугӯ. Ту чӣ ҷо омадаи ба мана туй нақл карда? Хизмати Рустами Эмомалӣ бифармо. Фаҳмо, фаҳмо. Шумо ягон чиза намедонед Рустами Эмомалӣ. Рустами Эмомалӣ мезана ёнбошай, фаҳмидӣ? Ягон кор намена. То вақте Маҳмадсаид Убайдуллоев дар шаҳр буд, ягон бор затоб мешид шаҳр, ягон марта турбои канализатсияҳои домои Душанбе мекафиданд. Не, дастовардош хизмат кардай. Дар Душанбе остановка нестай. Автобусҳо меоянд ку, остановка надорӣ. 17та остановкаи дар Душанбеи калон. Гап мезанӣ, меброӣ, пеш рафтай, пеш рафтай, рӯтон сиёҳ. Шумо мард боше, ба чеҳра биё инҷа гап занем. Тарафдори ватан. Хоб, салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Салому алайкум. Чӣ да дашном метӣ? Алмаз? Ҳамон бародаре ки, ҳамон бародаре ки дуромад, мисол ҳаминҷа гап зад, ту вая дашном метӣ, рӯтон сиёҳ мегӣ. Ман гап занӣ. Ман метонам. Ман хати ба чеҳраам гап задум, гӯш кун. Камерата гирун ку, ба гап мезанӣ. И хеле гап нест. Кай камерата ҳам поён дадидам гирунай, миёй гап мезанӣ. Хеле гап нест. Хоб. Хоб, инҷа кия? Маҳмуд. Салому алайкум. Маҳмуд, салому алайкум. Маҳмуд нест. Хоб. Мерем гурӯҳи 24. Салому алайкум, ҳам камерата мекушӣ. Гурӯҳи 24, камерата бикаш. Салому алайкум, бародар Алмаз. Ва алайкум ассалом, бародар, ҳам камерата мекушти, хуб нашид. Кле задагаи маҳкаме, бародар, беташвиш. Хуб ҳасти? Хуб ҳасти, тенҷ ҳасти, бародар Алмаз? Коро хуб? Алҳамдулилло, хубем. Бародар, дар бораи мавзӯъ гуфтанӣ ҳастам, ки хай во бадбахтои миллат ҳар чизе ки ай дастшон омад кардестанд, барои вазифара ай даст надодаанд. Дар бораи и Рустами Гингар. Ана вадимаш, бародар, ҳамо такариша хитоб дорам, ки бадбахт лоф ай демократия, лоф ай озодӣ мезанӣ, як бор бираку мардикор бозори Қирғана як бор сиёнка ки мардума бибин дар чӣ авҳоланд. Як бор бибин, ки занҳо дар ҳамо мардикорбозор кор мекунанд. Вақте ки лоф ай ободӣ, лоф ай озодӣ мезанӣ, як бор бира ҳамора сиёнка ки, ё ки як бор хонае бира, ки хонаи шуморо сиёнка мекунад, фарзандое ки дар ҷанги Украина мурданд, як бор бира ай авҳоли модару падари ҳамо хабардор шаҳ, як бор бипурс, ки кӣ ҷавоб медиҳад дар хуни ӯо. Охо, бар падар налат, паданалат лоф мезанӣ, як бор бира хонаи ӯо ку, як бор модари ӯро сиёнка ки чӣ ҳол доранд ва талаб ира кӣ ҷавоб медиҳад фарзанд шаҳ. Лоф ай ободӣ мезанӣ, бадбахт, паданалат, рӯзе мешавад, ки иншоалло дар назди миллат ҷавоб медиҳӣ ва ин дурӯғҳои гуфтагӣ ва ин шайкае ки дастгиритон мекунад, кадоме ки бошад. Саломат бошӣ, бародар. Ташаккур, худо нигаҳбонат. Хоб, хоб, инак муттаҳидӣ, иншааллоҳ. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Салому алайкум. Мавзӯъ дар бораи чӣ рафтестай ҳозир? Мавзӯъ дар бораи сабаб дар чия, ки танҳо барои оилаи Раҳмонов мардум метавонанд, ки бироянд, бигем, Хеле боша набоша, Давуд, инсонҳо не. Ва мо чӣ кор боша набоша, вай ҳамаш дар дасти худшонай. Дар дури Тоҷикистон ҳама корро воя карда метавонанд, ҳама корра бутонан, суратҳои худшонро нишон медиҳанд. Чӣ хеле ки вай гап дар чия ки кардан дар кадем, як кори кардан дар кор, ки халқа бедор кардан, кор кардан дар кор, барномаи бисёр кардан дар кор, ки халқ бедор шавад, фаҳмондан дар кор мешавад. То кае ки то что дар Тоҷикистон кор рафтеста, ёро аҳамият надиҳӣ, ё ҳамун студентое ки мехонанд, ҳаморо я просто як саат, 2 саат ҳам хел суратҳоро мегиранд, мегардонанд, ягон ҷой чӣ намекунанд, на ягон рол, ягон чи ҳам чӣ намекунанд. Просто кор кардан дар кор, халқа бедор кардан дар кор, хездан дар кор, ки ихе продолжать кардан мегира, бовар ки вообще чумои бад меша, мереда, вообще страшное бадай да. Зиндагӣ дар Тоҷикистон хеле бад, зулму чи сахти бадай. Гуфтан ки туғри намеғалт, то ба чашм набинӣ, ба худо, гуфтан ки туғри намеғалт. Мара илтимос кан дар мо, ман чӣ кунам, суҳбат кунам дар бораи чӣ. Гап дар он аст, ки ҳар як одаме ки тоҷике, дар ҳами дар куҷое ки бошад, дар тури Тоҷикистон, дар берун Тоҷикистон, ҳами як бор бес фикр ки, ки ман барои чӣ ҳами зиндагӣ кардистам, ватани ман дар куҷояй? Хо ту гражданин ҷа бошӣ, гражданин Африка, фарқ надорад. Як борам як фикр ки ман барои чӣ ҳами зиндагӣ ма бурдастам, барои чӣ ман як шаҳри дига омадагӣ, дар як минтақаи дига бегона ма кор кардастам? Ман ватан дорам ку, ман дар ватани худам. Овоз аст? Овоз аст? Алло, овоз аст? Ҳамонро гуфтастам, ки якам як фикр кунӣ, ки ман барои чӣ ҳамин вақту саат рафтестая, на ки ватан мегену, миллат мегему, Тоҷикистон мегему, на ки ягон кор намекунем, ба даҳа ба гуфтан воима мекунем, фантазиро мекунем, не ки Тоҷикистон рафтагиш мерав, нарафтагиш намерава, не ки ягон кори дига накардестем. Ҳамин масъаларо мо бояд як намуд кор карда, ҳамхе роҳша ёфтан дар кор. Большинство гуфти, ҳамчун бисёри ҳамин халқи худмон тоҷико, бисёри ҳамин халқи худмон тоҷико, именно ҳамин одамое ки муҳоҷирое ки баромадаган аз Тоҷикистон, фарқ надорад дар кадом шаҳру вилояти, дар дигар давлатҳо ки боша, мо як ватан дорем. Барои чӣ мо ҳама ёд мекунем, гуфтим, ара скучать мекунем, ёд мекунем, хай зиқ меша, фикр мекунем, барои чӣ мо ба ягон кори дига кардан наметавонем, ки оё ки ҳами единство бороться кунем против ҳамин диктатор, ки мо ҳами свобод нашем? Течение 30, 32 сол, сию чанд сол рафтеста, ҳами чӣ бугум, ҳами послание ҳами диктатор дальше продолжать карда рафтеста да. Мисол, чӣ хеле бошам набошам, мо барои чиам кора кардан наметавонем, ки оё ҳами ватан ватани май, хо ки мо беватанам? Барои чӣ ман ҳами вақтам гузаштеста, не ки як ватане ки дорӣ, аю ватан гирехта мегардӣ, ау ватан мерай, беҳад норизоӣ, чӣ проблемое ҳастай. Ҳами кора кардан дар кор, ки як коре кардан дар кор, ки кор кунем, халқа бедор кунем, бихезонем, якҷоӣ шида. Ҳамин гӯштфурӯшакое ки ҳозир меброянд ку, ҳамиёро ай гӯшҳошон тов дода, ҳамин коре кардан дар кор, ки ҳамиё бифаҳманд. Валлоҳи қасам ку, охи ҳамиқа месси, фикр мекунӣ ку, беғайр Тоҷикистон дига ягон ҷо ватан надорӣ, ягон ҷо дига ватан надорӣ. Ин ҳамиқа месси, фикр мекунӣ, дар дига давлатот як чужой, никто. Ман дар чи ҳайрон мешавам да, бародари азиз, вақте ки қабул то минан, вақте як инсон гап зада судай, хоҳиш менам, очередь та бес наҷам. Ҳамин гӯштфурӯша бугӯ, ки очередь беста, ки бо ҳам гӯштоша бугӯ, чӣ накунас. Барои ҳамун бародар, акай ки Абдухалил кор кардам, меги ҳамин барнома то касе ки чизе мега ку, валлоҳи қасам, рано поздно як чи результат мешавад барнома. Вай фикр наки касе як иш меброя бесавод, иш ягоро фикр наки, ҳама кор просто так. Бародари азиз, ҳамон инсонҳо меброянд бечеҳраанд. Чеҳра қати биё, ман любой саволта ҷавоб метиҳам. Бародар, худам чеҳра қати, пушти кала, пеши кала қати, вай фарқш нестай. Корта бурдан бигӣ, ва ё мебурен ҳарчи гуфтан мегиранд. Иш вайро аҳамият нате. Агар аҳамият додӣ, ку ихе кор кардан намешавад. Аҳамият ҳам корта бурдан бигӣ, результат меша иншоалло. Инами ислоҳ приблизительно ай 2019 коршо сар кард, ай 2018-19 сар кард, хеле результат ша, ҳами результати там ҳамто мешавад. Ҳамин результат мешавад. Аҳамият нате, аҳамият ки додӣ, ва як мисол чӣ бугум, якта як зина, як зина уже дига хе мешавад, программот дига хе мешавад. Аҳамият нате, корда бурдан меги результат мешавад. На ки иншоалло, иншоалло меша вақти саатш меша ки халқи мо бедор меша, мефаҳма, ба ақл меша, ба инсоф меша, имонаш мустаҳкам меша, мо мехезем, иншоалло вақти саатш меша. Не ки рӯз то рӯз камтрак дертар шудеста, да, ҳами халқа чиқа када хезондан дар кору ба роҳи я бурдан дар кор, ки ин ҳами Тоҷикистон ҳами диктатор ҳами херафтеста, ки ҳами расвотарин мисол чиқа бугум, охе ба гуфтан туғри намеғалта, охе як паданалаттарин диктатор дар рӯи дунё дорем, да, охе барои ҳавай кор кардан дар кор бо кор единство медонӣ, ҳами одамое ки ҳами сиёсатое ки рӯи ҷаҳон, да, мисол рӯи ҷаҳон чӣ мегӯянд? Единство, программа пеш бурдан, кор кардан дар кор. Фақат ин ҳами хати мешавад, дига тамом. Ихе ягон хе не. Ха аки мисол пулдори вазмин боша ки меша ки спонсировать кунӣ, ай дуру кор кунанд. Ёш хай отдельная тема, отдельная тема. Не ки ҳами кор кардан, ҳами программа пеш бурдан меша иншоалло. Ҳамаш меша. Касе ки чизе ки меброя, мега аҳамият нате. Ман буром просто ҳарчи гуфтам бигум, та аҳамият натемада. Ман медонам ки ман просто гуфтестам, мада ягон чи ток нестай, ягон чи фоида нестай, на ай диктаториш, на ай вайш, на ягонташ. Просто ва ё ҳами чӣ бугум, як шайтони продажный шкура шудагӣ рафтагиам, да. Бародари азиз, як дақиқа да шумо сад. Дар студио иҷа одамҳо зиёданд, мегӯянд фикри назари дигарон мехоҳем бигирем. Бародарони азиз, хоҳиш менам дар 3 дақиқа гапотонро халос бикунед. Агар ман иҷозат битим ки шумо суҳбат бикунед, як то пагара суҳбат мекунӣ, гапҳои мо тиёр намешавад, барое ки ин режим 32 солара намешавад дар як барномаи 2-3 соата халос кард. Ҳам ба дарди дил дорад. Хоҳиш менам бародарони азиз ки дар 3 дақиқа фикри назар та мегӯй, мерай, тамом. Хоб, ҷаноб шери модар, салом алайкум. Ҷаноб шери модар, зани травам. Ин хеле одаморо ба ҷаҳаннам рӯй менӣ ки дига наёянд. Хоб, Абдулло, привет. Салом алейкум. Привет. Хоб, привет нест. Вақте ки бародарони азиз хоҳиш менам, хоб, хоб, инҷа як зан будааст. Салом алейкум. Салом алейкум, микрофонтона кушоед. Хоб, Маҳмуд, салом алейкум. Ва алайкум ассалом раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Абдухалил, хуб ҳастӣ? Тинҷ ҳастӣ? Алҳамдулиллоҳ, хубем. Овозон мерад? Бале, хуб. Гӯш кун, барои чи ҳамин ҳукумат намемонад мардумро ба эътироз баромадан? Гуфтаям ки ҳукумат аз гапи ҳақ метарсад. Ман як пример мебиёрам, да. Ҳамин вақти соли 20 дар Хуҷанд як ҳамун коргарони УВД тармин гузаронданд нисбати ҳамун эътирозгаронро хомӯш кардам. Ман ҳамунҷо будам. Баъд ҳамо як мақомоти баландпоя гуфтам ки барои чӣ шумо ҳозир ҳамин корро кардем? Гуфт хай, яке мардум мехезад барои ҳамун милисаҳо тайёришонро бинанда. Баъд гуфтам барои ҳамин талаботи ҳозир ҳамин мардум шумо ҳамин мехоҳед дубинкашаб кунед, не ки дубинкашаб, ҳамин а як тараф як дига милисаҳои, а як тарафи дига бо милисаҳои худаш як қисман як тараф якаби авбошои, дигар тараф милисаҳо. Мана як чиз ҳайрон карда, эътирозгарон медонӣ чӣ талаб карданд? Барои чӣ барқ нест? Барои чи интернет суст? Барои ҳамин дубинка шапӣ кардан. Охи ҳаққи инсон талаб кардан, ки барои чи хонашда барқаш нест, барои чи интернеташ суст. Барои агар ҳамин дубинка шаб кунӣ, ваҳо нагуфтанд, ки истеъфо ҳукумат, истеъфо Раҳмонов ё як дигар, ки ман гуфтам, ки эътироз фақат барои талаби ҳаққ пурсидан дубинка шаб кардан. Ту бо фикр мекунӣ, ки ҳо иҷозат метиҳанд? Ҳама Одинаев, это Одинаев буд, ҷонишини социал-демократӣ ҳизб, барои иҷозат гирифтан барои эътироз карданаш рафт. Иҷозат гирифтанӣ буд, ки гирифтан, маҳкам кардан, 14 сол додан. Ҳама хабар дорад, ҳамин хел аст. Ин ҳукумат метарсад, Маҳмурод Одинаев. Ин ҳукумат метарсад, ки барои як кас, чӣ гум, иҷозати эътироз кардан тиҳад. Лекин бо чӣ гуфтаниям, барои чӣ иҳо барои худашон ин чизо, ин чиз, чизи эътирозро эб мебинанд? Барои он ки холаҳои сиёсӣ гиранд. Дида истоданд, ки дар байни мардум на обрӯ доранд, на эътибор доранд, ягон кас чашми диданӣ нест. Ин авлода акун маҷбур мекунанд барои студентҳое бароранд, барои ҳам як бечора зачёт гирифтану як баҳои хуб гирифтан, як ҳай ҳай карда, чарх зада бозӣ кардан. Ҳамин суратҳошона метиҳанду мехоҳанд, ки маҷбурӣ мехоҳанд, ки халқ ина дӯст дошта бошад. Маҷбуран ҳеҷ каса маҷбур карда намешавад, ки дӯстдоштаи халқ бошӣ. Ҳамин Раҳмонов, ман пешам гуфта будам, аз мурда метарсад, аз обрӯи мурда. Агар аз обрӯи мурда натарсад, обрӯи мурдаҳо, ҳамун зиёиҳои мурда, бузургони мурдаҳои мо ҳастанд, ку ёна телевизионаш сад уже ҳазор бор такрор мекард, ки фалон одам фалон хизмати шоён кардагӣ. Дар Тоҷикистон мумкин нест, ғайр аз авлоди ҳамин Рустам Эмомалӣ ва Шарипов Раҳмон, ҳамун Эмомалӣ Раҳмонро таъриф кардан дига иҷозат нест, бародар, фаҳмидӣ? Барои ҳамин программа зер кун, биҷуқ ҳеҷ намекунад. Ҳозир ҳамин як бародар гуфт: зер кун, иншоалло пирӯзӣ дар мо ҳаст. Баъд масъалаи ҳамин, пеш аз ин як савол дод, гуфт: кадом корхона ҳуй мекунӣ? Ку иншоалло кадоме президент шавад, аввал команда ҷамъ мекунад, бараш ба команда мутахассисҳо ҷамъ мекунад. Ман ба ҳамун чаласавод гуфтаниам, ки барои Тоҷикистон заводҳо ҳуй кардан мегӯяд, ку якумаш ин мо аз сырьё, ашёи хом бояд ба фурӯхтани маҳсулот гузашта намода. Ку бинда пахта як, тилло ду, санги қиматбаҳо се, ана алюминий чор, панҷумаш меваҳо. Барои ҳамин хел фурӯхтан не, бояд коркард кардан дар куру фурӯхтан дар ку. Агар барои бояд коркард заводҳо созанд, бисёр не, ҳамин панҷ шаш намуд завод созанд, бовар кун, тамоми мардум кор ба таъмин мешавад. Барқа нафурӯшад, барои корхонаҳо сарф кунад. То ҳозира ин аҳмақ ақлаш намегирад, ки фардо аку мехоҳад таможенный союз бадарод, лекин гос, то есть стандарт маҳсулоти мебаровардагиш нест, фаҳмидӣ? Барои як маҳсулоте фурӯхтан аввал стандарт кунонданаш дар кор, заводҳои қобили қабул карданаш дар кор. Ин хел заводҳо нест, ҳамаш як дӯконча дӯконча кардаги. Ин дӯконча кати ашёи договор карда наметавонад. Барои ҳамон қадар гуфтаниам, ки пирӯзӣ дар мо ҳаст, иншоалло мо бурд мекунем. Дига боқӣ саломат бошӣ, бародар, навбати дига. Худо нигаҳбонат. Хоб, инҷа ки буд, Абдулло, дар 2 дақиқа фикри назарта бигӯ, бирафт, дар бораи ин мавзӯъ гап зан, фаҳмидӣ? Дур нарафт. Сабаб дар чие, ки мардуми тоҷик эътироз карда наметавонанд? Тарафдорои Рустам Эмомалӣ Раҳмон суратҳошро мегиранд, дар хиёбонои Душанбе мебуроянд, та бигӯем, ки тарафдории ҳамин инсонҳо менанд. Биё. Раҳмонов бо фарзандону бо авлодаш Тоҷикистонро обод кардестай, обод кард ва обод хоҳад кард. Фаромӯш накунед, муҳтарам Абдухалил Восиев, Тоҷикистон ободай. Ҳамамон бояд сарҷамъ шавем, мо ая сарзаминем, Абдухалил. Бародари азиз, нигаҳ када, як чиза: мо демократӣ мехоҳем, низоми демократӣ. Аки тамошо кун, агар давлати мо демократӣ боша, ман Абдухалил, як савол. Ҳозир бес охи ман гап ма тамом кунам, 10 савол. Ҷавоб те саволи мана. Давлати демократӣ як нафар мебирояд, пешниҳод мекунад. Ҳизби ҳаракат мекушояд, мардума пешниҳод мекунад, ки агар шумо дар ман овоз доде, ман ҳамин корҳоро мекунам. Абдухалил, як савол тимта. Тамом кунам, ту ба худо ба гап ту дига намеоӣ. Вақте ки мана касе мебира дар гап, ман гап ма тамом мекунам, мегӯям бародар азиз, 2 дақиқа вақт инамҷа суҳбат кар. И хеле гап нест, ки ту биёй даҷа, ман ҷа телевизиони Тоҷикистоне ки меои гапзанӣ му намемонӣ. Барнома барномаи ман, мана гапзанӣ намемонам. Хоб, бародарони азиз, хоҳиш менам, 1400 нафар моро тамошо дорам, мо 400 лайк надорем. Хоҳиш ҳамин бародарои азиз, ки бимоне лайкотуна, касоне ки тоза ворид шида обуна шавед дар канали мо, барномаҳои моро дастгирӣ бикунед. Хоб, Салоҳ, камерата бикаш. Агар бихоҳӣ суҳбат кунӣ, камерата бикаш. Хоб. Хоб, инҷа ки буд бо? Фирӯза. Хоб, ин микрофонаш хеле буда. Қурғонтепа. Қурғонтепа нест. Қудратулло, биё. Салому алайкум. Нест. Озодӣ. Салому алайкум, Озодӣ, бифармо. Бар падарат ба рӯзи қиёмата наълат. Хоб. Хоб, Файзулло ҷон. Иҷо шудӣ? Хоб, бифармо. Фирӯз ном доштааст. Биё хай. Салоҳ. Салому Салом алайкум. Алайкум. Ва Ва алайкум алайкум ассалом. Ака, гуфтен камера қати бидурен, чеҳра қати дур омадем, бо мегӯй чеҳрата бигӣ. Ана ки камерата гирон кун. Ту Ма чоплус якум бор мешавӣ. дур омад. Ма чоплус нестам, охи, ҳамин таҳқир намекунам, таҳқир накун. Ма ям мусулмонум. Ту агар мусулмон Не, бошӣ, намегӯй бародари азиз, чоплусӣ. ҳозир ту будӣ, гуфтӣ ки Рустами Ман Эмомалӣ. набудум. Ма якум бора дур омадестам, ма чеҳра қай дур омадам, фақат шумо гуфтен ки чеҳра қай бидурем, ма ба ҳамон хотир чеҳра қай дур Ман нагуфтам ки мардум ба чеҳра биёред, чеҳра ба чеҳра бидур. наё ки мебарам 50 сол зиндон мекунам. Ин Раҳмону мусалмон нест. Моро ака, вақте ки мо ҳақ гап мезанем, ягон кас моро намебара 50 сол маҳкам кунад, вақте ки ҳақ гап мезанӣ. Агар мо ноҳақем, Шумо мегӯед ки гӯш кунед, шумо мегӯед ки дар вақти Убайдуллоев будан Душанбе забит намешид, мақсад канализатсио пури ов намешид, ҳамин хел аст? Бале. Ман ҳамин Душанбеда ман ина калон шудагиюм, ма не ки ай ҳамун аввалаш борон бисёр мешид буд, и то ҳозира ҳолам аст, ина ин мушкилиёрам айбайн бурдестиян. Шумо мегӯед ки не, ӯ вақто набуд, Рустам Эмомалӣ омад, ин кору шида. Ака, барои чӣ доим як Ту каса шумо сиғираи шаҳрӣ гунаҳгор ту мегиред? ман метунӣ бес. Дар савол ҷавоб деҳ. Сиғираи шаҳрӣ. О, Ту мана бигӯ ки дар ҳамин Душанбе чанд остановка? Дар ҳамин Душанбе чанд та остановка? Та ана остановка саволтан саволи хуб доред, ки мегӯ ки дар Душанбе остановка нест. Дар Душанбе беҳтарин остановкаҳое карданд, ки линия автобуси 8 аэропорт сар мешавад то маҳаллаи Зарафшона. Ай Мана бигӯ ки чанд дона чиз остановка дорад ватанасоз. Душанбе. Биё. Дар Душанбеи калон чанд та Ма ҳамхели уҷа остановка ягон дорад? коргари 17 мақомот нест, остановка. ягон коргар нест, ки ман остановкаро эҳсос карда бошам. Ман ҳамин қашан медонам, ки остановкаҳои Бародари замонавӣ азиз, ҳастанд. оли гӯш кун, оли гӯш кун, оли гӯш кун, оли бес. Ман ай ҳами Аврупо истода 17 остановкаи Душанберо дидам. Дига нест. Ака, баъди светофор маъниш ки, баъди гардиш маъниш ки, дар таи чанор маъниш ки, дар пешход маъниш ки, остановка. Сабаб дар чие ки дар 32 сол ино давлат сохтанд ба гуфти хучон. Мо остановка надорем. Мо ака ай ову ай свет ай дига чиш гап намезанем. Остановка натонистанд ино бисозанд. Истгоҳ натонистанд бисозанд, ки мардум биёя бигем ки ҳамин кӯчаи фалонияй. Ту мана метавонӣ гуфта ки дар Душанбе чандта остановка агар бачаи Душанбе бошӣ, биё. Ман тура гуфтаистам ки ту бихоҳӣ ки чандта остановкай, ман ҳар як кадомша съёмка мекунам, не ки ай 17та не, тай ай 50та зиёд остановка бошад, ту ҳамин минбарта дар байни ҳамин қа мардум қолим тарк мекунӣ, дигар барномата пеш намебарӣ. Бес, дар Душанбе калон 50 остановка? Не, охи, ман як тарафша гуфтаистам, ту мегӯӣ ки 17 остановка надорам. Съёмка ки, гӯш ки. 50 остановкара съёмка ки, ман рақамҳои телеграми ман дар видеоам аст. Ман рақамҳои телеграм ки дар кур нест, мепурсам, ман хеле прямой эфир ман ягон кас сар тарс надорам, ман давлат ман дӯст медорам, ман камерата гирум ки, биё. На, ман камера қати дар омадам, гуфти ки ба камера бидро, бо камера ма чӣ кардам, ман ки бе ихе бидро. Вагон ховӣ, дар вагон. Ман дар вагон хо, ман дар муҳоҷиратам, охи, мебахшида. Охи, гиҷо биромадаи мегӯӣ ки ман ҳеҷ намефаҳмам, бародари азиз. Тара ки муҳоҷир кард? Ман? Ман худам. Бо ки кард агане? Бо ту кардӣ ё ки ягон кас дига кард? Ман барои мушкили зиндагим омадам муҳоҷират, дар кор кардистам, меҳнати ҳалол. Шаҳрвандои Тоҷикистон дар Тоҷикистон кор бикунанд, на ин ки муҳоҷир шаванд. Дар Тоҷикистон ҳам кор мекунанд, дар Москварам кор мекунанд. Бес, ту барои ман, барои тура шинохтанам, чеҳрата як бор гирум ку, ман тура бибинам. Ку дар Душанбе Ман гуфтаистам ки ман якум бор дар минбари шумо буромадагиам. Вале, ҳамин якум бор буромада, чеҳрата нишон бидеда, ман даҳши дига бишиносумад ки ту хоб. Биё ина чеҳрам қати, чӣ хел кунам чеҳрам қати буром бе камера. Ина. Дар рӯшанӣ бишинда, гӯшота бинам. О, и вагони мо Москва дар ма ина свети мо ҳамин қайба чӣ кор кунам, дар ҳамин рӯшанӣ мекунам. Ман ягон кас сари тарс надорам, гуфтаистам ки ина чеҳраи ман, ман якум бора дар минбари шумо буромадам, не ки ман ҳақ гап мезанам. Шумо доим Тоҷикистонам мегӯем ки пас мезанен, Тоҷикистон Душанберо пас мезанен. Ман гуфта ки ман таҳҷои шаҳрам, ту гуфта ки дар Душанбе 50 остановка аст, ҳамин хеле? Шумо гуфтем ки 17 остановка нест, ман шумо рафтам ки ҳамин як линия 8да, як линия 8да ту худат ҳам Душанберо чанд сол пеш дидагӣ будӣ? Ман 2019-18 Тоҷикистон баромадам. 2019 даромадам. Ҳоли худ Душанберо намедонам ки чӣ қадр тараққиёт ёфтагия, чӣ қадр зебо шудагия. Я ҳамин линия 8 ки ай ҳамин аэропорту маркази Зарафшон мерава, як тарафта 50 остановка. Гӯш кун, майли 50 остановка боша бест. Ҳамин борон меборад, сабаб дар чие ки ҳамин мости пеши аэропорт тай об мемонад, газело меоянд тай об мешаванд? Ха, сабаб мумкин ҳамин бошад ки канализатсио мисол пури лой мешава ё ки мисол забити мешава. И табиата, и чӣ ба агане Олмон да борон мебора, хонаҳоро мешава мебара, чӣ ба Туркия да борон мебора, ҳама ҷоро мешава тай об мекунад. Сабаб чие? Сабабш президентшона Туркияро об шуш бурд. Туркияда киҷо об шушта? Чӣ хел ту намедонӣ Туркияро об шушта? Баъди замин ҷимбидан, баъде ки замин ҷимид, баъди замин ҷимидан. Ман барои ту даводав дорам ки ту дар Тоҷикистон ҷои кор дошта бошӣ, ту дар Мегӯӣ ки гӯш бародар, мегӯӣ ки дар Тоҷикистон ҷои кор нестай. Ман ту дар чандта доказат биёрам ки заводи мошине мегӯӣ ҳастай, заводи автобус ҳастай, заводи трактор ҳастай. Уна бародаре ки пеш ма гап зад, мегӯяд ки заводе ки барои меваҳоро хушк кардан ҳастай. Ман та чанд далел биёрам ки ҳамхел заводо дар шаҳри Душанбе ҳастай. Биёр далел биёр, биёр, биёр сар ки. Ман ҳоло ягон видео, ягон ватсап надорам. Ту агар бихоҳӣ ман далелш доказат мекунам, хел заводо ҳаста. Биё, бесот як дақиқа бародар Қурбоналӣ. Мана нагӯ ки гӯш як далел, як далел озод меорам, гӯш бародар. Ман як далел меорам. Салом алейкум. Салом алейкум. Як минут бес, дар ҷомеаи ҷаҳон бале офатҳои табиӣ, офатҳои илоҳӣ ҳастанд, не ки давлатҳо, фаҳмидӣ, давлатҳо миллата кӯмак мекунанд. Барои чӣ Раҳмонов мегӯяд ки 2 сола захира кунед ва $50 оила кушу, хонаҳои мардума об мешува мебарад, кӯмак намекунад? Барои чӣ? Мезана ора мебара, ҳама ҷоро кӯмак намекунад. Шумо иёра намебинед, шумо фақат гуноҳои давлатро мебинед. Ягон чиз як моҳ пеш Ваҳдата ов шуш бурд, ягон кас ягон каса кӯмак накардак. Чӣ кӯмак накард? Раҳмонов гуфта ки 2 сола захира кунем. Хеш табори ма боварш кардак, ман гуфтам накунем, бадбахт дурӯғ мегӯяд. 2 сола захира кардан, хонаш омад, ов шуш гирифт, бурдак. Омада дар радио гирифта ки моро ҳеҷ ка кӯмак намекунад, як ҳафтай сини мо ҳеҷ ка намеояд. Иша чӣ мегӯй? Охи мегӯй, бародар, мегӯй ки Раҳмонов кӯмак намекунад. Раҳмонов, Раҳмонов чӣ кӯмак намекунад? Раҳмонов ҳамиқа кӯмак мекунад. Ҳамиқа кӯмаки чия? Ҳеҷ ка назди дар дар ная ҳамия кӯмак. Овоз. Баъд мия, хоб. Хоб, бародар Алмаз, салом алейкум, бародарҷон. Абдулло ҳамиҷа, ман барои Абдулло биромадам, як минут ҳаму боша, бибирореш. Ина мувофиқи талаби худат, ман ку қатъи ин гап надорам. Ассалому алейкум. Салом алейкум, Абдулло, чӣ хели, созӣ? Қурбоналиҷон, созӣ, хубӣ? Алҳамдулилло, мо созем, шумо созосем. Ватсап дорӣ? Ватсап, ҳо. Номерота бугӯ, номерота бугӯ, ман через ватсап қатъи суҳбат мекунем. Бугӯ номерота. Алмаз медонам, ман номеро намедонам. Номерота бибиро, эълон ки ман тамос мегирам, ватсап қатъи суҳбат мекунем. Бале, бале, ту дар тай домо гӯшт мефурӯшӣ, фаҳмидӣ? Мефурӯхтӣ. Ман худам дар участковой будам, тура овардан, ба участковой овардан, шпили милит кардан, тарсидӣ, гирехтӣ, рафтӣ, фаҳмидӣ? На китари қонун нест, қонун нест дар Тоҷикистон, на китари вағаз кеса будӣ, гирифтан, қапидан, оварданат ба участковоя, фаҳмидӣ? Ҳаракат мекунед, гуфт зиндонат мекунад, 15 сутка маҳкам мекунад. Барои чӣ 15 сутка тура маҳкам мекунанд? Чӣ ба Раҳмонов тура ҷои кор пайдо намекунад? Чӣ ба Рустам Эмомалӣ тура ҷои кор пайдо намекунад? Барои чӣ имрӯзу фардо миллата Раҳмонов бардӯш гирифтагиай? Чаро тура ҷои кор пайдо намекунад? Алмаз мега ки 17-та остановкай дар Душанбе, 170-та остановка зиёдтай. Дар кор нестай. Барои чӣ дар Тоҷикистон ай тӯли 65 боло мардҳо ба пенсия меравад? Чаро Раҳмонов 73 сола шуда ба пенсия намеравад? Чаро? Э, Раҳмонов, гӯш ки, Қурбоналӣ, Раҳмонов, аввал ман ранги шумо мухолиф будам, Раҳмонов ҳам хеле вай доштам, не ки и бемория. Кай чӣ дошти Раҳмонова? Кай мухолиф будӣ Раҳмонова? Чӣ гуфтӣ? 2005, 2005. Раҳмонов шоиста ва сазовори ин миллат ай, роҳбари ин миллат ай Раҳмонов. Фаҳмиди, Раҳмонов дар тӯли 32 соли надонад. Ҳамун номероша медод, ман ватсап қатӣ мегирифтам номероша. Бале, номероша. Дар Тоҷикистон ободӣ, озодӣ нестай. Барои митинг мегӯян, и барои Рустами Эмомалӣ биромадан, лесако мақсад критиковать кардан, критиковать и оригинал ай дасти муҳоҷиро получать мекунӣ, Раҳмонов, ай дасти мардум, ай дасти миллат. Ту фикр мекунӣ ки ӯ суратота мегирам, пеш-пеш мақсад критиковать мекунам ба пеш, як рӯзе мешава, ӯ суратота медонӣ чӣ кор мекунанд? Дар майдонҳо дар метаҳанд, хоки под намемонад. Раҳмонов, Раҳмонов, 73 сола шидӣ, аз Аллоҳ битарс, наҷас, бира намоз бихон, бира ақиби ибодати итоатат биша. Баса, як натонистӣ ва наметонӣ. Хоб, таваккалат ба Худо. Алмаз, Алло нигаҳбон боша. Бародарои муҳоҷир, бо ҳамун сухани ман амуай ки биброe суҳбат кунем. Мо ба қарибӣ, иншолло, ба чеҳра ай Тоҷикистон даъват мекунем. Дига ман Россия не, ай Тоҷикистон ба чеҳра меброи Раҳмонова, короче, гап мезанӣ, норозигита баён мекунӣ. Мехоҳӣ озодӣ, қурбонӣ мехоҳа озодӣ. Таваккалтон ба Худо. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, бародарон. Хоб, бародарони гиромиқадр, хоҳиш ҳамин аст ки бародарони азиз, моро 10 000 одам зиёд тамошо дора. Бимонед лайкотона, бародарои азиз, касоне ки тоза ворид шиде, обуна шавед дар канали мо. Бимонед лайкотона, да сабаби зиёд шидани бинандагон бигардад, бародари азиз. Хоб, Умар. Салом алейкум, ака Алмаз. Алейкум ассалом. Хуб ҳастӣ, тинҷ ҳастӣ, саломатит хуб аст? Алҳамдулиллоҳ. Машаллоҳ. Ака, ман қатъи ҳамин Салоҳ гап заданӣ будам. Нашод ами дар Душанбе мега ободиай, исай, усай, рӯта сиёҳ нака. Охи чӣ ба рӯта сиёҳ мекунӣ? Ман ҳами худам ҳами Душанбеюм. Ино Салоҳ ҳамиҷа заводи. Биё, биё ки Алло. Бубуро рушака бировардан, биган ку киҷода ноободӣ неста дар Душанбе? Дар любой ҷош ноободиай, любой районаш бирав, 103, 92, 91 бирав, ноободиай. Гӯш ки, бародар, бес беохи, майли. Биё. Кадом сол дар Душанбе будӣ? Соли ҳамун ҷангора мегӯй? Кадом соли ҷанго? Соли 2022 ман Душанбеда будам. Соли чанд? Соли 2022. Соли 2000, ту соли 2022 дар Душанбе бошӣ, гӯш ки, бародар, мегӯ ки соли 2022 дар Душанбе будем. Гӯш ки, гӯш ки, биё, ман яде саволат додам. Ту ободиёра намебинӣ, иқа паркҳое кардан, иқа домо, иқадар. Надидам ободира, ман надидам ободира, э бародар. Як дақиқа, бародар Умар, як дақиқа. Ҳамин ки Салоҳ мана бу ки ҳозир ту дар Душанбе ягон хона харида метавонӣ, ҳамин домои нав? Барои чӣ наметавонам хона харида? Мефорам, мерам, мехарам. Не, дар Тоҷикистон кор бикунӣ ва ҳамунҷо бихарӣ. Ман дар Тоҷикистон кор кунӣ, баъд хона бихарӣ, ҳамин хел? Бале, бале. Салоҳ. Бе, ман саволи якта ҷавоб битам, ба якта ҷавоб битам, охи, бародар. Бародар Умар, як дақиқа, дар шумо садқаол, як дақиқа бесеку. Дар Душанбе чанд сол кор бикунӣ ки як хона, ҳамун домои навсохтагӣ мегирӣ? Биё. Агар дар Душанбе, на ин ки дар Душанбе, дар тамоми кулли Тоҷикистон одаме ки ба саводай, ба ақлай, ҳама тарафае ку, хонарам харида метавона, любой кора карда метавона. Не ки агар одам, гӯш ку, дар чанд сол не, бихоҳӣ дар як сол мехарӣ, бихоҳӣ дар 2 сол мехарӣ, не ки мехарӣ ҳамура. Не ки одам ки гумроҳ шид, бесавод шид, баъд ҳамин хел коро да шид, баъд як ҳаёт дар Москварам биё, кор ки хона намехарӣ, дар Олмонам бира, кор ки хона намехарӣ, дар ҳамаи ҷо. Хош. Ман ҳо, ман намегӯм ки давлати шумо ҳоли ҷавонай, бародар, ту мегӯ ки дақиқа бестаки. Хоб, давлати мо ҷавонае, бача, 32 сол шид, ман 36 сола. 32 сол шид, правильно, акаҷон, 32 сол шид. Не ки 32 сол шид, нав мо ай 2015 озодира дидем. 32 сол ҷанга ки андохт? Ай 2015 ҷанг тамом шид дар Тоҷикистон? Ай 2015 тамом нашид, не ки ай 2015 истиқлолият шид, баъд мардум як чира фаҳмид. Ай 2015 истиқлолияти Тоҷикистон шид. Ту мегӯ ки 32 сол шид. Дигар давлатҳо як аср ай давлати мо пеша ҳолиам камбудӣ доранд, як аср. Мо ай 2015, ай 2015 истиқлолият ба даст овардем. Охи, ту мегӯ ки 32 сол шид, ай соли 91, 92 то 2000-ума, то 2010, то даже то 13-ра ҷанг набуд дар Тоҷикистон. Та киҷо ҷанг буд? 2015 ки ҷанг кард? Ту дар савол, 2015 ки ҷанг кард, пула ки гирифт? Ки ҷанг кард? Ман намедонам 2015 ки ҷанг кард. Чӣ хел ту намедонӣ? Ту чӣ хел, ба кадом аҳвол ту президент шавӣ ки ту намедонӣ ки 2015 ки ҷанг кард? Ки ҷанг кард? Ҳоҷи Ҳалим ҷанг накард? Ин қас ҳалдата киш, айдимиш бурдак. Чӣ ҳа? Безеб ку, ай соли 92 то ҳозира ҷанг буд, 2015 кочи мо истиқлолият ба даст овардем. Ҳамин ҷангоро ки ташкил кард? Ина ту дар савол ту мегӯ ки ман ҳақ гап мезанам. Ина ту ҳақ гап зани, ҳамин ҷангоро ки ташкил кард? Ҷангоро Эмомалӣ Раҳмонов қатъи Узбакистон, қатъи Русия омаданд, мардуми мусалмони Тоҷикистона киштанд. Ҳеҷ ба Наҳзати Ислом накарда ку ҷанга ӯ накарда. Ба ақлия бес, ман ҷанг менем барои як титул, барои як намедонам, ҳамин касе касеро бизана, ҳамун одам Победат бигем ки победит мекунад, не? Аҳа. Вақте ки ту мана задӣ, ту вақти мана задӣ, ҳамун пояса тра метиҳан ё мана? Албатта ки задагара пояса метиҳан, барои ки ғолиб мебиёд. Анака бест. Анака чанқа Раҳмонов ҳамин миллати тоҷика киштае ки ҳамун пояса ҳавая додиян. Анака бугу. Раҳмонов миллати тоҷика накишта, миллати тоҷик худаш хушакаш. Ҳизби Наҳзати Ислом овар қатъи иш, иш иша киштан, ҷанги бародаркишӣ шида иҷа, ягон ҷанги дигар давлат наомада моро зада боша, ё ки Ӯзбекистон. Эмомалӣ гӯш кун, ҳамин Эмомалӣ Раҳмонов дар Тоҷикистон набуд, ҷанг набуд. Медонӣ ҳамин чиза? Ҳамин Эмомалӣ Раҳмонов дар Тоҷикистон набуд, ҷанг набуд. Раҳмонов дар Тоҷикистон набуд, ҷанг набуд, а? Не, яъне ду президент Пеш ай Раҳмонов кӣ буд? Гӯш кун, бародар, пеш ай Раҳмонов кӣ буд? Оли бес, оли бес, оли саросима нашата. Дар Тоҷикистон пеш ай Раҳмонов ду одам президент буд. Ҳамон инсонҳо вақти давраҳои президентишон сабаб дар чӣ буд ки ҷанг нашида, Раҳмонов омад, баъд яке бигем ки ба ҳизби Ростохез, ба инаи Наҳзат, ба дигар ҳизбохез чап шид. Анаки дар инҷа бугӯ ки то Раҳмонов омадана сабаб дар чӣ буд ки ҷанг набуда, баъди Раҳмонов омадан ҷанг шид. Биё. Бародар, гапи ҳақ гап зад, наоборот, Раҳмонов ҳоли президент буд, пеш ай вақте ки давлата ҳизби Наҳзати Ислом гирифт таҳти назорати худаш, Раҳмонов президент буд, ҳамун ченда ки ҷанг буд, мардум нуни қоқ мехӯрд. Ҳамун ченда Раҳмонов буд президент. Савол ҷавоб деҳ. Бе, ай савол нагрез, бародар, бе. Ай савол нагрез. Пеш ай Раҳмонов ҳукумат дар даст кӣ буд? Дасти Раҳмон Набиев. Дасти Раҳмон Набиев. Дар дасти Раҳмон Набиев набуд. Ту дигар кор надорӣ. Кешуя бесаводе там айда бесавод. Ау. Ҳозир нигоҳ кун, ҳозир бес, як дақиқа бес. Дасти кӣ буд? Дасти Раҳмон Набиев набуд, дасти кӣ буд? Дар дасти ҳизби Наҳзати Ислом буд. Ба худо ман амирданам дарак дорам. Э бачаҳо, шумо инқадр таҳмат доре? Ба худо қасам ку, шумо воқеан ҳам ку. Нигоҳ ки дар давлат демократия як инсон метавонад ки бироя фикри назарша озод бигӯяд. Шумо ҳам як калима гап фақат бидем ки свет надорад Тоҷикистон, ов надорад, ма президентша 500 сомон ҳар каса 500 сим метавон, 500 симира ай киҷо метиҳӣ охи? Ман тара як чи мегӯм ки ангара хӯрдӣ боғша напурс. Ангура мехӯрӣ, ангура мехӯрӣ, боғша намепурсӣ. Ӯ ангур бесоҳибе ки боғи ӯра мехӯрӣ. Ҳаққи камбағала мебарӣ. Ман гуфта содам ки ман ай буҷаи давлат шуморо пул метиҳам, ман ай кисаи худам. Буҷаи давлат, ҳозир ай буҷаи давлати хумон. Ту фикр мекунӣ ки ранги Европа, ранги Олмон ҳам тарафо Тоҷикистон ту ба ҳамон давлата баробар кистай? Ман ай ҳамин Олмонам зурш менам, ай Фаронсарам зурш менам Тоҷикистона. Ба чӣ зурш мекунӣ? Ҳама чӣ вақт соати хиша дора, бародар. Просто ту мардуми муҳоҷира, нами мардуме ки гумроҳа, ту ба нами чиз ҷалб мекунӣ, не ки мардум ку ақли хиша уже ёфтагия, ба ин роҳи гумроҳӣ дига намераванд. Худо курат кина, ай ман ба гумроҳӣ даъват дорам мардума. О, конечно, ту ба гумроҳӣ даъват дорӣ ки ту мегӯ ки мара интихоб. Бес, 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 анамҷа бес, анамҷа бес. Мегӯ ки ба гумроҳӣ. Агар ҳамин кори ман гумроҳӣ боша, ман хоҳиш менам ки отписаться кунӣ бирӣ. Э бародарои азиз, ман мехоҳам барои шумо свет битиҳам, мехоҳам то синни 18 сола гудакпулитон битиҳам, мехоҳам дар Тоҷикистон шумо кор кунед, дар Русия дар дари вагон набошед. Ман намехоҳам ки шумо 7000 10000 патент битиҳед моҳона. Ман ба гумроҳӣ даъват кардам. Астағфируллоҳ. Ба худо метавонам ҳайрон мешавам. Шумо нахоҳ ин мафкуратон паст боша ки як инсон бихоҳад ки барои шумо ҷои кор таҳсис бития, гудак пулӣ бигирен, ҳазор чизтон биган, шумо бироя бига ки боз нигоҳ кар, инсонҳо шумо мебироя мега ки давлати мо хеле, давлати мо хеле. Хоб, хоб, ина Эмомалӣ Раҳмонови падартона бин чӣ мегӯяд. Бифармо. Одами ақл дорад, савод дорад, ҳеҷ вақт пайрави ягон равияҳои бегона намешавад. Шукрона инами сарзамин кунем, обу хок кунем, шукрона кунем, ки озод ҳастем. Мехоҳем, мерем масҷид, намозмона мехонем, мехоҳем, рӯзамона мегирем, лекин ба сиёсат, ба кори давлатдорӣ мудохила намекунем. Кардӣ, дар назди қонун ҷавоб. Ина гуфти худаш ки аҳсан, чиш мегӯ ина? Хоб, и бародари гиромиқадри мо, салом алейкум. Алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сӯзи ака Алмаз, хубӣ? Алҳамдулиллоҳ. Бирор, як чоплуси барзагова бирор, ман бия дисе саволш битунам. Бовар ки чоплус ҳам намонда да иҷа. Иҷа ҳама ватандӯсто шитагиам. Хоб, алло, ягонта чоплус боше, сразу ном табу навис, ки ман ватандӯст. Ватандӯстра намешава, ватандӯстра намешава қабул карда. Инаи дастрочна бардо трам намешава қабул карда. Ин бародар, хабиё бародар, салом алейкум. Ина медроян, ина чоплус, ина ҳамина ҷурайт. Ман дига ягон одаме нест ки. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хаб ки фақат олику чӣ мегӯяд? Э бародар, номи чи ай? Абдулло. Номи худат Абдулло ай? Ту ай кадом миллатӣ? Кори ту чи ай? Ай кадом дини ту? Тура кори чи ай? Май кадом чидай хеле таъқиб мекунӣ барзагов намечи? Ту аввал таълима, пасттарин политика дар рӯи дунё ҳанами политикаи алмаз. Ту як бесаводи, пасттарин политика дар рӯи дунё ҳанами политикаи шумояй. Ҳей, ту ки фақат чоплус ғайбат карда, душманӣ карда. Ту як хуги барзагов. Ино ку бела келмашу тез карги, фақат инора мегӯй ки мардам. Қама гап ма гап задам. Аллоҳ аями болош сар кард то поёна ҳамаша лаънат куна, хору залилтон куна, лаънатиё. Мара бига ки я справкаи низамужам ё ки я справкаи нижинат чанд сум меиста дар Тоҷикистон? Я справкара мара бига ки чанд сум меиста дар Тоҷикистон? Бале, ино дар ин саволо ҷавоб наметиҳанд. Ози бес, акай Алмаз, нигоҳ кун. Мана справка додиян, ака, справка додиян, ба ягон чи ба кор намерав, ака, бовар мекунӣ? Ягон чи бо срок надора, ака. Ман мебарам, мегӯм, ина ман Тоҷикистон справка овардам, срок надорам. Мега, ту девонаи чи? Ман хонда метавонам, мега, хондаестам, мега, просроченная, фаҳмидӣ? Бале, не, ҳукумат ба худо ҳамин участковоиш то ҳамун Раҳмонов ша, ҳамаш ҳамихе бесаводанд. Барои як справка, ака Алмаз, барои як справка 80 евро гирифтаган, ака, 80 евро, 800 сомон гирифтаган, ака. Барои апостили 400 сомон гирифтаган. Ина биёву нагӣ. Нахоҳ ки як бумага, як бумага бар падар ё чад наалад, як бумага 800 сомон. Бале. Бурор, як чоплусам коғазоро дар даҳанаш пеш мекунем, оқи падара. Агар ба номи Алло, ҳамун рӯзе ки ман рафтам, гуфтам ки ҳам коғазот просроченный, ай пешам як чоплус меромад ку, валлоҳ қасам, ҳамира дар микунш пеш намекардам, ман одам не. Бале бародар, иншолло хуб мешавад. Иншолло ин режим мерава, баъд дигар справкаҳо бепул мешаванд. Бурор, ягон оқи падарша ку гап зана ку. Бародар азиз, ягон кас тарафдори Раҳмонов нест. Хоб, тарафдори Раҳмонов ягон кас ҳаст? Ина инш. Хоб, ин ханда мондагие ку иҷошид, ханда мондагие ку, гап зан. Ин гап намезанад, ино гап намезананд. Хоб, дастрочно бардор, биё ку. Салому алейкум. 2015 меяд дар Тоҷикистон ҷанг. Алло лаънатон кунад, Раҳмонов ҳар рӯз ҷанг мекунад. Кадомия ҷанги вай ба ёдмон бигирем дига? Ку дастрочно бардор, бифармо. Салому алейкум. Ва алайкум ассалом. Бародари азиз, вақте номтона мегирам, хоҳиш менам ҳамун шамолак бораи ҷавоб тие. Хоб, ин тарафдори Раҳмонов як так нестай, ки бирорем қадиш суҳбат кунад. Каням хуга бурор наму. Не, вай бирафт, вай бирафт, дига намеояд. Абдуллоҳ, Абдуллоҳ, салому алайкум. Ҳамин бардаго ақлшон намега, ки дар кадоми ошибка ё мо чашмона пиши пӯшем, ака. Я ба номи худоя чоплуса медонум, ака, номша намегирим дар ҳамиҷа. Мега, ки ай Тоҷикистон айҷа, мега, коғаз рӯе кам Тоҷикистон почта қатӣ гуфтанд, ки меоя. Ба худо қасам, мега, то уҷа рафта як бумага рафта расида, ака. Як дарза, мега, коғаз рӯе кардам, як бумага рафта то хона расида. Ау сухай документҳои гудакоша ксерокопия кардиян, ксерокопия кардан, гуфтан, обратно почта дар роиш кине. Наёмада, ака. Мега, дар ин спира почта нест шид, бур рафт. Э, худо хору залилтон кине. Ай ҳами ҳоли агар Африка, Африка, ки ҳамин қадар мамлакате бигем қашоқай, ҳамуҷа агар почта бинависӣ, ки мерава мераса ба адреса, ки ягон хона номер надорад дар уҷа. Бале, хоб, дастрошро бардор, бифармо. Биромадӣ, биромадӣ, охай чӣ корат кунам? Хоб, ҷа ягон одами тарафдори Раҳмонов ҳам нест, ки бироян суҳбат кунем. Ҷа се бародарои худ на, иншоалло, ки суҳбат бардор, ҳама бародарои худмон яла бардор, ака, ман суҳбат кунем қачи. Хоб, салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар, ватан, дар ин масъала чӣ гуфтани худат? Суҳбат ку. Оиди кадом, оиди кадом мавзӯъ? Ҳамин масъалае, ки коғазбозӣ? Бале, масъалаи коғазбозию ҳамин соҳаи сум дада. Мақсад, чӣ чанд қай мардум сум мегиранд? Э, дага ин ноадолатҳо ҳама вақт ин ноадолатӣ аст, барое ки вақте ки як одами басавод бояд сари курсӣ бия, ӯ вақт бояд ӯ тиҷоратманд набояд боша, ки бояд дар сари курсӣ вақте шишт, бояд ҳамун қароре, ки метиҳанд, листе, ки давлат бояд бития, аҳму кор кунад. Масалан, чанд сими ҳаст ба қонунгузорӣ, масалан, як загранпаспорт мегирифтанд ё паспорти тоҷикӣ, гуфта буданд, ки пул натие. Ҳамун хелам гуфт, рафт, мерафтем, мегуфтанд, ки чанд рӯз гузаштаге то 300-400 сомонта барои як паспорти иваз кардан аз паспорти коғазӣ карточка кардан паспорти тоҷикиро, ҳамонам сум мегирифтанд. Ино и ака маълум аст. Ҳамин роҳбар ки дизд чӣ, ҳамо як фикр ки роҳбари дизд дар болои қудрат ҳамин Тоҷикистона управлять карда иста. Ҳамин роҳбар ки дизд шид, ҳамаи дигарошам дизд мешавад. Ҳамин дар як хона падар чӣ хеле бошанд, фарзандошам ҳамон хел мешавад. Паёми ибрат ай роҳбаршон мегиранд. Меги, ки як справкаи низам мужам ё ки нежинат бинавис бите ку, савол тура мета, ки ман чӣ хеле бинависам? Паданала, ту хонди мактава, туи дар вазифа, ман гиҷо медонам бети мара. Як бародар буромад, ай Душанбе гап задам, иҷа аз ободӣ гап зад, гуфт, хонаҳои баланд ва гуфт, остановкаву роҳҳои хуб гуфту, баъд истгоҳ гуфт, остановка нагӯем, истгоҳ ба забони тоҷикӣ худмон гӯем. Баъд дар бараш чанд нафари дига шиштагӣ: э, хеле гап назан, қатъи ё гап назан, бесавод. Не, иҷа мардум вақте мебуроя, аз дарди миллати худаш шикоят мекунад. Дар иҷа савод ҳамин як одами бесаводам ку ҳозир вақти саводу бесаводӣ неста. Ҳамин Тоҷикистонам ку я метавона, ки як одами бесавод ку бишинаву ҳамин фақат бесаводам бошад, не ки мардумдӯстдор бошад. Фаҳмидесте? Мардума дӯст бидорад, қатъи мардумаш кор кунад. Ака, Раҳмоновтона ҳам шумо басавод мегиред. Ака, и домое, ки ҳамин хонаҳое, ки месозанд дар Тоҷикистон, якумаш и ягон дар стандарти ҷаҳонӣ туғрӣ намеояд, бародаро. Дар любой ҷо бини, ҳамин як хонае сохтанд ку дар 2 сол месозанд як 12-этажкара, дар Тоҷикистон дар 6 моҳ да месозанд, 6 моҳ да як 12-этажкара месозанд. Баъдан ӯ канализатсия барои чӣ ва ё об пур мешавад дар таги ҳамин бисёр истгоҳҳо обо пур мешаванд? Медонем чия? И барои ки ай даври шӯравӣ ҳамун канализатсияро ягон турбаша алиш накардагия. Ҳар як доме, ки месоза, ҳамун турбаро дар ҳамун турбои кӯҳна ҳамун соединить мекунад. Ҳамунҷа туғриш мекунанд, сайднич мекунанд. Аз даври Шӯравӣ ягон турбое ки ҳамун канализатсияе ки дар дохили Душанбе буд, ягон иваз карда нашидагие, бародар Алмаз. Ту ба ёда бифаҳмон бите. Ана хеле гапай, барои ӯра иваз кардан миллионҳо дар кора, да ҳавопаймо намегардӣ ӯ ду бор се бор Дубай рафтан. Дар анаву истифода ҳамун пула дар шаҳрвандои худат мекунӣ, дар ҳамун Душанбеи худат мекунӣ. Як. Дуюм, худтон медонед ки аҳволи Душанбе чӣ хелай. Им ҳар як тракат адам мусуро пур мешаванд ку то як моҳу 2 моҳ ҳаму шаш 2006 ҳаму контейнерҳои барои мусор буда, ҳаму мондагиаю контейнерҳои барои мусор мондагӣ, ҳолиам ҳаму контейнерҳо пур мешаванд. 2 ҳафта 3 ҳафта пас баъдан як экскаватор меояд, ҳамаро вирус мезана, ҳама туберкулёз мешава, ҳама сифилис мешава. Баъдан аз пеши ҳаму мусорка ҳар рӯз талабои мактаб мегузаранд, ҳар рӯз садик мебаранд, боғчаи кӯдако, кӯдакошонро мебаранд. Тифлис ва уже ҳама вирус мешава. Баъдан ҳами сифлис и хичон ҳами ҳами корора мекунанд ки бисёртак мардум касал шава, бо ишам раванд духтуро кор кунанд. И ҳами хеле як бозии хичон аст. Ана барои раҳо меган, ӯ раҳо ягонташ стандартӣ нестай, бародар. Ягонташ дар ягон раҳ ягон ҷода дидӣ ки полицейский монда боша. Хитон ҳами авариёро мебине, иқа авариёи зиёд мешава. Ӯ авариое ки ҳами мешава, нигоҳ кунед, мошино чӣ хел дигарша мезананд, ӯ стандартӣ нестанд. Ҳатто як ҷош даку нодуруст кардагиян ҳамун раҳора. Баъдан ин домое ки месозанд, хонаҳои сохтагиян, ино ку туғрӣ намегирад дар стандарти, бародаро. Ино ҳами ҷое да биёванд, замина фурӯхта хонаро бардоштагиян. Набояд хе кунанд. Ҳами аҳамияти давраи Шӯравӣ ҳам Душанбе рафта боша, хонаҳои Шӯравӣ монда ки чӣ кушод кушода. Ҳам кушод кушод мондагие ки ҳам раҳ дора, ҳам агарот дора, ҳам ҷои площадка. Ҳозир ҳамун хонаҳое ки аз Шӯравӣ монда буд дар Душанбе, ҳамун ҷора ки роҳое ки кушод дошт, площадкаи калон дошт, ҳамун ҷода ҳатто хона сохтагиян. Шумо дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ намебинед, хонаро ку часпонда сохтагиян. Ӯ бародаре ки дуромад аз Душанбе таъриф кард, ча гуфт ки Душанбе соза, и дурӯғ аст. Ман намефаҳмам, ки калоне ки мебинем, о стандартӣ нест, бародаро. Ҳамин Тоҷикистон, ҳамин толка ба ҳам Душанбе дорад, тамом. Мо дигар ватан надорем. Барои ҳамин аз мавзӯи Душанбе гап зад. Ва ай мавзӯи Душанбе гап зад, барои ҳамин барои бародар гуфтанӣ будам ки Душанбе ҳамин қавқа мушкилиҳо дорад. Бояд ки вай обод шава, бояд ту вай да сума мисол сарф кунӣ. Баъд аз ҳамин Европа гап зад. Европа на, ман дар шаҳри Олмон ҳастам, ман таҳсил мехонам. Нигоҳ ки бародар, ҳамон бародари Душанбе да гуфтанем. Ҳамин раиси шаҳри ман ранги ман супермаркет медурояд. Як мошини Volkswagen дора. Ина ман мебарам ҳамон раиси шаҳр ман нишон медиҳам, дар раҳ пиёда мегарда. Рӯзи динистак. Рӯзи душанбе, рӯзи сешанбе ман қатиш во мехӯрам, як ҷо ҳамин файрод кардагиан мешинем, аммо раиси шаҳри ман ранги ман простоя. Ҳамин дар раҳ мегарда. Ранги Рустам Эмомалӣ нест ки 70 та калона мошин кати гузара. Ранги бачаи президент нест, Раҳмонов нест ки 80 та мошино кати гира. Ва ё бензин меган, ва ё ҳамаш ку пул меган. Ҳамин барои ҳамин ки дуздӣ мекуна ва мегира, ҳамун ҷо обод намешава, бародаро. Баъдан оиди мавзӯъ гап занем, фикри андешиён барои чи тазоҳурот дар Тоҷикистон фақат барои Раҳмонов мумкин аст. Агар дигар одам тазоҳурот кардан наметавонад. Бине бародаро, дар ҳама давлати диктаторӣ, дар ҷои ҳамин диктаторӣ бошад, тазоҳурота манъ кардагианд. Вообще мумкин ҳар кас ки тазоҳурот мекунад, вай ба ном хоин ё террорист ё иғвогар. Иёра мо дидем, таҷрибара кардем. Ҳамин худаш Бадахшонда аз хоҳари худаш буромада дифоъ карда буд бар бародаро. Аз хоҳари худаш ва аз модарони худшон дифоъ карда буданд. Аммо гирифт худаш Раҳмонов гуфт ки баре ба қатл расонишон. Рафтан киштаншона ба қатл расонданд. Ё ҳамин Гулбиддини бечорара. Чида ҳамин чизоро дида, чун бародаро мегиранд, чишмошонро мепӯшанд. Ҳоло як хелеш мегирад, ай бародаре ки ҳамун ай Душанбегӣ гап зад, ай дигараш, эй ҳам ранги ту бесавод мегӯяд. О ту бародар иқа басавод мебудӣ, инаи намеомадӣ дар инаи хориҷа, дар Русия, дар як контейнер кор намекардӣ, бародар. Ҳамдеси, агар дар Тоҷикистон иқадар кор мебуд, ту дар ҳамун Тоҷикистон кор мебуд, ту намеомадӣ дар Русия кор намекардӣ, мерафтӣ дар ҳамун Тоҷикистон кор мекардӣ, бародар. Тазоҳурот ин номумкин аст. Ӯ шахсое ки талабое ки буромадан, ҳамин акай рост гуфт. Ӯ талабое ки буромадан, студентое буромадан, ӯро бидоне. Вале рӯзеш мешавад ӯ студенто ин ҳамин ҷа мебуранд, гап мезананд. Ӯ шахсиятҳо зачётка доранд. Ҳар семестр 6 моҳ пас зачётка доранд, зачёткашонро гирифта наметавонанд. Баҳо намехоҳанд, намехонанд. Реально нест, зиндагӣ нест, мера ягон шабаш мезана, ягон стройка мекунад ки пул ёвун. Баъд меояд мегӯяд ту мефорад ки зачётка тамонем. Хоб, ана мебара, короче, нами выступление мешава, ягон ҷо рақси бозӣ мешава, Ягон ҷо, ягон дар пеши Раҳмонов рақси бозӣ ё дар наврӯзиё, дар ягон ҳам хеле праздникошон да инам ё ҳам байрақҳоро ман дар зачёткатам мемонам, тамом. Барои кор магарем кина ҳама одам не, ки баъди вай зачётка гирифтан, диплом гирифтан, ӯ дар ҳеҷ кор намеояд. Ҳам диплому зачёткаша мегирад, рост Россия, тамом. Ана меяд худат ҳамин наворе ки мондӣ, мега ки дар сиёсат шумо дахолат накунед, мега Раҳмонов. Барои чӣ? Зиндагӣ худи сиёсат аз ҳаққи ҳуқуқи худ дифоъ накунед, чӣ мешавад дига зиндагӣ? Таваллуд мешем, гап назан, бимрем, гап назанем. Таваллуд мешем, пул метем, мемрем, пул метем. Чӣ зиндагӣ? Наглад вай кесае, угрожать кесае мардуме ки кордор наше, ки медони, а ҷавоб мегирӣ. Чита фарзандои худаш кордор мешаванд? Як бор исбот намекунад дар пеши мардум ҳамин фарзандони худаш, ки чанд қадар расход доранд, ай ҷои қа пул мегиранд. Майла, фарзандош, набераҳош ай ҷои қадар доход доранд, и қадар и ҳамаш ҳамн пули ҳаққи миллати тоҷика дизидестиян, ҳами конкретно дизидестиян. Ҳей, ҳей, хонаое ки ё дар пулое ки дар Европа доранд, дар Олмон доранд, ираҳо 2000 ака Иззат намон худаш ҳамаша ҳисоб китоб карда гуфта буд, чун ҳама исбот карда будакшона. Ҳар каси иёра гап мезананд, бахшиш кама, дуруд, ҳар касе ки дар рӯи иё ҳаққа гап мезананд, уно ҳамун шахс ки ҳақ гап зад, террорист ҳисоб мешавад ё хоин ё ягон салафию ваҳобию хеле гап чап инам хеле мекунанд, не ки мо хена. Алмазам, яки ту мардум айгиҷо пул метӣ? Ман пула намебарам, дар дасти сағирам наметум, Рейндж Ровер май хати намегардам, мебарам як камбағала метум. Худам дар самолёт намехарам, мебарам як камбағала метум. Дар 30 сол агар ҳар сол 100 камбағала ёрдам мекард, медонӣ чӣ гап мешид оз дар Тоҷикистон? Медонӣ ки ҳамин самолёте ки Раҳмонов харидак, ба 10 миллион тоҷика 1067 сомонӣ мерасад. Ба 10 миллион тоҷика 1067 сомонӣ мераса, ки 92 миллион доллар ҳамин ҳамеша тақсим кунӣ. Абдухалил, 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 барои мардуми тоҷик пул лозим нест. Ихе нест ки мо дар хона хорем. Мардуми тоҷика рост фаҳмем, барои мардуми тоҷик квотаҳо ҳуй кардан дар коре, корхонаҳо ҳуй кардан дар коре, ки мардуми тоҷик таъмин шаванд ба корхонаҳо. Мо да пул натие, больницаҳо да ҳамун ҳар як хирургу ҳамун ҳар як ҳамун духтур да пул тиед, оликошона зиёд куне, ҳамун муаллимаам ки оликша зиёд кардӣ, ҳамун спортшам ки физкультура ки муаллим чизе боша, пулша ки зиёд кардӣ, ва ё ба ҳамун кори худшон устувор мешаванд. Дига ва ё мегӯянд ки мо пул накас кор мекунам, мефаҳмӣ? Ту нигоҳ кун, ки як пенсионер 150 сомон пенсия мегира, пули светаш 300 сомон мебиёяд. Баъдан ҳамон ту муқоиса ка, ҳамин зиндагӣ туғрӣ мегира, намегира? Меоян, светша мекушам. Ман навора да ту роҳӣ кардам ку. Бале, бале. Ман навора да ту роҳӣ кардам. Омад, светша бурид. Мега, охи пенсияш 150 сомона, пули свет 300 сум шида. Шикамаш анамқа варам кардагия пули свет чи мошини сечкаи пеш пеш дора, ӯ ҳамаш ай дуздия, мефаҳмӣ? Бо ҳоли мошиниш ай дур мондагиян, ки набиёяд, мошинша успеть накардиян сурат гирида. Ман навора да ту роҳӣ карда будам. Ҳамун чизоро дар барномао мо мардум бинанд. Бале. Боқӣ сарбаланду обод бошед, бародаро, ҳамин ҷаем. Худо нигаҳбонат. Салому алейкум. Хоб, инҷа кӣ буд? Ҷаноб ку, бифармо. Салому алейкум. Алайкум вассалом. Мебахшед, ман ҷаноб нависонам, ки шумо мана қабул кунед. Мебахшед, агар не, қабул намекунем. Ба зудӣ ана ҳамо чоплусе ки дар вагон буд, як бор ҳаморо боло ку, ҳамо дроя, ман қати ҳамо гап занам. Вай омад, фикри назарша гуфт, рафт. Е даюс, ӯ авҳоли тираби дар шавӣ омада, шапкат ай сара дамекаши, ки ях мекуна гӯшод. Дар вагони оҳанӣ тагуру ховӣ, ливосот эзорот буруко, дар тори сарат кашол, ҷои шишта надорӣ. Бо ту биромада остановка мара нақл мекунӣ. Это даюс, фарзанди фарзандат калон шудеса, ту ӯра только через ватсап мебинӣ. Ӯ фарзанди ту хиёл мекунад, ки падар бояд дар Россия боша, очам бояд дар хона боша. Авҳоли тияб, рангу рӯи тираби ба зону ра мегарде, дар пеши дута алкаши урус, дар пеши ду мент биромада. Ман и хеле, ман у хеле Тоҷикистона то ҳоли надида, э нодида. Иқа пасте хатаби ҳамун бачаҳои мансабдоро буроян гап занан, гӯӣ ки хай хурда гаштае, баъди желудка и худаш миллатша мефурӯша, ватанша мефурӯша. Не ки ту охи бичпакета дар ов тар мекунӣ. Охи ту дар ҳаётут гӯшта мебинӣ, намебинӣ? Ӯ гапзанӣ тураби и бумбр ба ҳамун рӯзу ҳамун як бор ҳамин пеши оина бара, ҳамин гапҳои худат худат кибр ки чӣ гуфтестай? Мусоркои Россия припору любой кадом блогера не лень мебуроя, мега: вот таджики нету, вот мусор валяется. Мусора бинам, таджик ба хотиршон мераса. Шармандаи миллати пас кади ҳами шумо, ғулом. Во меган чоплус бинди ғулом. Я комментарияда хондум, рост меган. Рустами Эмомалӣ, тоба кардам худо, як мошиноеда мегарда, ки дар гирди пешаш 50-та охрана дора, дар қошуқ, дар даҳанаш ба қошуқ авқот мемонад. Биромада Рустами Эмомалӣ хеле хеле Алмаза меге: савод надорем, мо президент накунем. Мо медонем, президенти мо кӣ мешавад. Ҳамин инқилоб шавад, мо медонем, президенти мо кӣ мешавад. Шумо зиқ нашавед, президенти ба Алмазам намераса. Алмаз чани саводи худаш вазифаша меёвад. Ранги шумо оридура ҷамъи ду карда наметонем, президент кор намекунем. Да юси ҳами хеле ғуломо дар дрини вагон наброe, хахта ягон симпатиш надброe, камтарак бовармон биёя. Авҳол таби саруру, таби саруру причир. Ака Алмаз, ёд дода бошам, ман як чоплус савол дода будам, ки гуфт, ки гуфтум: ту ҳами гиҷора тамом кардагӣ, хата ба савод мегирӣ, беҳад ам умный. Ба гуфт, ки ман дар Питер, гуфт, ба фикрам, ки Санкт Петербург да, гуфтак, ма банкир тамом кардагим, гуфт. Ака, фаҳмидӣ? Гуфтум, ки значит, ту банкир тамом карда бошӣ, ту беҳад ами басаводӣ да. Банкира хи одам намехона кохи ва бояд математика чиқир боша. Баъд гуфтумш, ки ами шаш караш чанд мешава? Хай, э, ба номи Алло, намедонам, э, мана саволе гудакӣ нате, мега. Бая, мебахше, миёнаи гаптон як гапи дигар фуромӯш накунам. Оли ҳамин ту даюз дар вагони урусо ях карда ховӣ, вале ту дарак надорӣ, қарзи Тоҷикистон чор баробар зиёдай, чор баробар зиёдай. Ҳамун Хитой ҳисоб кардага, барномаҳои Хитой ята ҳаст, хитоӣ гап мезана. Агар ақл гирад, рӯи он кас перевод кунад, ята ҷамъ шуд то Ваҳдата ку. Хитой план дора, уже дар қарзои ҳамо то Ваҳдата медроянд. Ман боварӣ дорам, то Ваҳдата агар гиранд, мондагиша ку эмонтапак ҳам мега, иш ҳам бигирид, дига пулте ҳуй мехара хитой. Уже ҳамаш паспортҳои хитоӣ дорӣ. Барои чи Раҳмонов аз Душанбе берун обод намекунад, фақат дохили Душанбе? Сабабаш дар чия? Ҳамин гапҳои апада ма камакак добавить кунем. Шояд, ки дар ҳақиқат ҳамин гап рост боша, ки то ҳамин территорияи Ваҳдата бояд ҳамин Раҳмонов ба Хитой бута, ба хотире ки нигоҳ намекунад да, ами Душанбе берун нигоҳ намекунад. Фикр мекунам, Тоҷикистон то ками Душанбе мешавад дига. Бале. Бо як гапи дига, мебахшед. Ай ҳамин Центральный Азия дина ман як барномаро гӯш кардам ба забони русӣ. Ай Центральный Азия, ай ҳама президенти бой баъди Путин и эмонтапаки мо будай. Даже ҳамун президенти Қазоқистон ҳам қафу надошта. И эмонтапаки мо, и эмонтапаки мо пула ҷамъ кардана нағз медошта, нағз медам, хеле кайф мекарда, агар пул ҷамъ шавад. Прикинь, ҳоли меган 17 миллиард доллар или я намедонам чанд қа, ҳаму фуромӯш кардам, ҳам чанд қа гуфтам барномада. Ҳаму қа уже ин так слух, ҳаму қа дар шоташ ҳаста, бо настоящий, бо ӯ дар шоти зану ису усушаку, бо худо медона, ӯ рустаму пустамуш улораку, бо ман намедонам. Ҳамира ҷамъ куне, 500 симини, 1000 сими мерасона ҳар сари як гудакда, 5 сол таъмине ба пенсия. Апаҷон, ташаккури зиёд. Бовар ки дар студио чанд нафаро дастошро хеле доранд моро. Раҳмат, худо нигаҳбонтон боша. Тамом, бози мебардорам шумо. Салом, бародар, биё. Хоб, камератона хомӯш кунед, хоҳиш менам. Салом, бародар, анам хе. Салому алейкум. Салому алейкум. Созен, хубен, ако, тенҷин? Ташаккур. Худо соз бошен, худо хуб бошен. Алмазҷон бародарам, як чиза ма гуфтум, ки бугумуд, ки ози масалан як чиза хато кардӣ. Ҳамун гуфте ки ҳазору чанд суми мераса, ҳамун суми 90 ҳаму чиш самолётиш не, вай ӯ хеле нест, 100 суми мераса. Баъд барои он ҳаму одаме ки гуфт ай Душанбеем ку, ҳаму душанбегира бидрор ку, як гап зана. Ман ҳами Душанбеем, ман ҳами як 2 моҳ пеш биромадам ай Душанбе ку, ҷошо бочидага ку, ман як бипурсимш, ӯ ай Душанбе нестай, ӯ ай Душанбе нест, загираи Душанбе ӯ хеле нестай. Бирош агар ҳамҷа боша, як чорта қачи чақчақ кунам, ҷои Душанберо метавонам. Бародари азиз, ба як одам баъд биё фикри назарша гуфт, дига дими вая нагирӣ. Не, охи фикри назари хита гуфт, ака Алмаз, ака Алмаз, гапи туғрӣ. Не ки як гапа бига, як гапи туғриша бига, э бандаи худо, ягон кас тара дорд мекаша, бугу дурӯғ гуфтеседа ҳамунҷа. Ман ҳамишда ҳайронам. Оям ФДС вай Душанбе, бифармо. Ку ягон кас ягон чоплус бошад, добавить чӣ ака? Чоплусо нестам. Сабур. Ман вроде би ай Душанбе, ман дар ҳамунҷа 2 моҳ пеш биромадам, ободӣ Душанберо надидам. Бу чӣ хеле гов будай дар Душанбе ободӣ шуда, ман намедонам. Ино ака ҳами ободӣ Душанберо дар ҳами дом мебинанд. Охи охи дар ӯ дом мебинанд, э бародар, дар ӯ дом мебинанд, ҳаму доморам ободӣ нестанд. Охи бира ҳаму домора лицоҳошона би чӣ хеле, бира пиштошона биби, ҳама рехтагӣ, ҳама панелои пиштошон. Унамо обисовкое ки ай берун мезана, ҳамаш рехта рафтест, як шамол мешава, ягон та обоч, як борон мешава, обоча намебинӣ. Бо ай сар мебинанд, красить мекунанд. Бале. Ҳамача ман дар Душанбе дар проспект Рӯдакӣ худаш зиндагӣ мекунам. И говай чия, ман намедонам. Биҷои Душанбера гуфтестай заводи мошин доре, мега заводи автобус дорем. Ӯ заводи автобуси то охи ҳама компонентш ай Туркия ва ай Хитой ҷамъ мешавад, дар оҷа собирач мекунад. Ҳамурам ки 60% коригарош, 60% управляющий, ҳамун чизош туркана хитоиям. Сума дарзара пачкара ӯ мегиранд, баъд ҳаму ягон ча, ягон та гем айдайру, ягон чакрара баъд барои 100 та тоҷика тақсим мекунанд ки бихӯре намбире шумо. Оин ҳамин ФДС ку бифармо. Салом алейкум. Алейкум. Алмаз, карата ёд гирифти ё не? Ман карата танҳо дар Раҳмонов ҷавоб метиҳам. Э биё, э карадону биё қатима гап за, карат карат биё қатима гап за. Ман ҳамун чен, ман ба худо ҳамун, ман любой саволи шумо ҷавоб метиҳам. Ака Алмаз, карата ман дар синфи дуюм хуним аз ёд кардагӣ будам. Дуюм. Ҳамун чен китобу дафтар ҳаст, любой саволро ҷавоб метиҳам. Ҳозир ман миллиро медонӣ худо бес. Чия? Суруди миллиро медонӣ? Суруди милли диёри арҷманди моя? Бихонаш ку. Охай диёри арҷманди мо вай чи? Ягон ҷои ваяш нестай. Э тра бихон, гуфтам бихон, э ту девонаи ақл дорӣ, тра як чиз пурсидам ҷавоб бите. Ба ақл мегирӣ? Ма ФДС. Хиёл мене ки ба ақлам, лекин воқеан ҳам беақлӣ. Ҳамин диёр, ҳамин суруди миллия ваяш кияй? Гулназар Келдиев. На ваяш кай мурдам, кай кадом сол таваллуд шуд? Ман ба мурдани ӯ чӣ кор дорам? Ман Алмаз як дақиқа исто акаҷон. Ту Гулназар Келдиу диёри арҷа бимон бирава усу. Ту биё дар ҳамин тема ҳамин рӯзина гап за. Ҳамин рӯзина ҳози ту дар Гулназар Келди гап мезанӣ. Шу додарҷон, аи рӯз гап за. Шу додарҷон, ту ҳози як гап гуфтӣ. Ту ҳози як гап гуфтӣ ки то ваҳдата ана Имомалӣ Раҳмон ана фурӯхтагиай, вай кардагиай. Ана худа мана фикр кунда дудар, ҳамин гапа ба кадом вояд гуфтодӣ? Геши Роғун а ваҳдат берун, геши Норак а ваҳдат берун. Вая чӣ намекунӣ? То сичироғи обигарм раҳо соз, усуд ваяш ана баъди кабуҷара хаяк вай да вай обамбори вай меғалта. Не, ҳамаш ҳамун, ҳамаш ҳамун. Ма ФДС. Савол ҳамин ки сабаб дар чие ки мардум як бор эътироз карда дар дохили Тоҷикистон наметавонанд ё ки иҷоза чон наметиҳанд. Барои Рустами Эмомалӣ, барои Эмомалӣ ҳар рӯз мебуранд дар хиёбонои Душанбе меборанд. Хоб, шуд, гӯш кардам, гӯш кардам. Алмаз, ман саволи тия гӯш кардам. Додарҷон, мо чӣ ба ҳамин фақат ҳамин айба да Имомалӣ Раҳмон мебинем, дар худомон не. Охи ту бар инош фақат Эмомалӣ гуфта, Эмомалӣ гуфта гаштестӣ. Э беимоне шумо пешво меге пешвои мо Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Мо кира пешво гуфтестем? Я одами калон ту изо намекаши, ту мурдан дорӣ чӣ ҷавоб метӣ? Я дақиқа сабр кака. Я дақиқа сабр кака. Ман ин ҳами коғаза 800 сомон додам гирифтам, э одам. Мефаҳмиям ра, ту ақл дорӣ ё ки надорӣ? 800 сомона дар Тоҷикистон як моҳ мезанӣ ба даст меорӣ. Агар бовар кунед, овозатон канда омад суда ё интернети ман безеб ё интернети шумо ман нафаҳмисод. Ба худо ман гап ту надорам. Як ин ҳами коғазе ки дар пеши ман, ин ҳами як коғаз, ин ҳами коғаз 800 сомон. Фаҳмидаси? Ин як коғаз калон нест. 800 сомон чи ай дар ҳамиҷа? Навиштагие ки ҳами одам зан надошт. Я печать, я имзо. 800 сомон. 800 сомон мардум айгиҷо меояд як кампира як мусафед 500 120 меояд ки 150 сум. Бале. Хай ака ино дига раҳи бизнесе бародари азиз. Ба ҳамон Қад қад буромад рафт умумӣ. О вай намефаҳмай хеле гапҳоро. Ҳами ҷае намефаҳма вай. Интернетш мемирад. Алло. О бифармо. Тра интернет мемирад. Не, не, ман гав задам ки Алмаз, ман пешакӣ вай кардам ки гуфтам интернет шумо безе, бе интернети ман нагурехтем ягон ҷо. Бо агар ман мегурехтам, он гашта намедаромадам. Додар, мара я бора мара ба камерат буро бародар ку ма бинем ки гӯш ку додар. Гӯш ку додарҷон. Ҳамин ма бинем қатъи ки гап задесам охи. Гӯш ку додар, ҳамин мисол ту медонӣ ки ҳавай одам ҳамин бана ту одами баақле, ҳавай ту худат ба 100% медонӣ ки ҳавай вайда ноҳақай. Ту чӣ ба ҳаққи худат ҳамон одам талаб намекунӣ? Ту мисол ана мегӯӣ ки президент ҳамин ту метавонӣ ки дар дохили Тоҷикистон ай ҳаққи худ талаб кунӣ, талаб мекунем, мо талаб мекунем. Ман ай ҳами ҷа, ман ай ҳами дурӣ ман ҳамон одам занг мезанам, талаб мекунам. Не ки мега э бародар, мара вазифамай. Вазифамай мега, ман чикор кун, чӣ бугум дига вая? Фармон ай боло ай мега, ман бояд ҳамин пул ай ту бигирам охи. Ай дасти ман мега чӣ мея, ман я имзо мегирам, ман пули тра мебарам, дар каси дига мету мега. Чӣ бугум ура дига? Ура бугум пеш бирам бо. Беҳад дурӯғ меган охи додарҷон. Баъд ту ҳар як гапи авайдо бовар мекунӣ. Э одам, барои чӣ Тоҷикистон як қонун надорад? Дар Аврупо, ман дар Литва зиндагӣ мекунам, як полисияра ту бурор як пансима ки як авера бите, дар кунут фона мезанам, мебарам 5 сол маҳкамат мекунам. Ҳамун Литвая фаҳмидам ман, ҳамун Литвая, Латвия фаҳмидам ки ҳамун вақте ки скенхенд бод беор меоварда, ҳамта очрат местодем. Ҳамун скенхенд борое ки ай Европа, Америка меомада, дар магазин паге уже як рӯз пеш очрат местодем. Ман ҳамаша нағз фаҳмидам. Ки ки очрат местод? Ҳама ҳамун гражданинои Литвая, Латвия ҳама шохӣ. Э ба номи Аллоҳ қасам, ягон литов соли ман то ҳозира надидам ки бирава скинхе харид кунад. Соф ин ҳами мардими Ӯзбекистон ай Тоҷикистон ай ба номи Худо. Не, додарҷон, аку хай. Аллоҳ қасам, ман ту қасам хӯрдаистам. Кадом тоҷикара медад ай дари скинхе истодага бача меги магазин бирам мира бихар. Э бародар, мегам ман чӣ ман дар танам либоси ай магазин бихарам, зану гӯдаки ман дар Тоҷикистон ташнаву гишна. Хуб либоси ман мегад Аку намедонам, ман ҳамеша шунидам. Аку шунидан кай бувад монанд дидам. Хай мумкин ту дидагӣ, ман намедонам. Ман шунидам. Таваллуди ман? Ту аман хело майдаи додар. Ту мумкин ки баробари сари ман бошӣ. Хело майда, ту ай ман хело пешрафта. Баробари фарзанди ман бошӣ мумкин ту. Шумо ай мора калон, шумо пешрафта, ақли шумо мақсад ай ақли мора бо хубтар. Бисёр чизҳоро ки шумо дидаге мо дидагӣ нестем. Чихе дар ақл як одам туғрӣ намегирад ки дар асри 21 мардум то ҳозира ба пора зиндагӣ кунанд. Вақте пора наметӣ корот ҳал намешавад, мега буро бира, ман чӣ корот кунам? Ё ки мери ай посольство, ҳамира мо занг задем посольство, мехостем ки ҳамин коғаза бигирем. Посольство мара мега ки дар Германия, посольствои Германия мега ки 300 евро. 300 евро меёрӣ ба коғаза ман менависӣ метунуд. Охи додарҷон, ту мисол ҳозир гуфтӣ ки яксаду чанд сум барои о ҳамун медонӣ ки ҳамун одам мисол ҳеҷ ки нест аявай, ҳамун як ҳеҷ ки ягон мансаб надорад, як раиси маҳалла ё як раиси совети қишлоқа ё як вай ҳавая гӯ ки ту ҳақ надорӣ ин ба мо худо мо қонунро намедонем ки охи асосаш. Э одам, мо ҳамонро гуфтем ки ҳамин ҳаминро ту ҳақ надорӣ, мега э бародар, Ҳамин пуле ки ман мегирам, мебарам дар як каси дига метам, ҳамира ба тоҷик. Кида метеӣ? Давомаша пурс, охи, кида метеӣ? Кира мета? Раҳмонов мета, беғарз Раҳмонов. Не, додарҷон, охи, ҳамин ту ба ҳамин гапат гуфтанӣ, ки Раҳмонов мегӯд, ки манда пул ҷамъ кунем, биёре. Раҳмонов, ғайр ай Раҳмонов, дар Тоҷикистон ҳеҷ кас самолёт надора. Охи, додар, охи, э, охи. Мегира, кисаи маву ту мегира. Додарҷон, додарҷон, гӯш кунда, ҳаваи ҳамин гапа гуфтак, ту давомаша ковохти. Бира, илтимос, бира, тағо педес, ҳамин барномаро ҷазирбод мени, ба худо, бира, илтимос. КГБ, бифармо, салом алейкум, КГБ. Ака Алмаз, ман Умарам, ака. Алло. Бале, бале. Ака, чӣ ба намемонӣ гап занем, фикру назари худмон, ака? Ҳам камера тагирон ку, бифармо, фикру назарта. Ман Умарам, Умар, бироварди май студия. Кадом? Гап, гап, бародар, давом ти. Ман хати ҳамун намун сало буд, ки буд, чақчақ доштам. Бародари азиз, ман инҷа чоплус кофтастам, хоҳиш менам, як дақиқа бесте шумо, ман инҷа як ду чоплуса биёвум, баъд суҳбат менем. Тарафдори ватан, салом алейкум. Чиай чоплусе, бача? Ман чоплус кофта шудам, мегӯм, ман намегӯм. Мо дӯстдори ватанем, мо чоплус нестем. Тамом, камера. Ман ҳамин саволи ҳамин бародар дар ҷавоб гуфтаниюм, саволи ҳамин бародар. Камера тагирон ку, хеле гап нестай. Неста ку, чӣ мегӯ як? Не, не, чи камераша гирун мена, баъд гап мезан. Ғайри ин сурат ино фақат меоянд, аққурат менанд, мераванд. Шумо мардак ше. Гелаев омада. Гелаев коми, Гелаев боша ё ки дурӯғ? Салом алейкум. Алейкум ассалом. О, бифармо. Овол мефаҳми, торатат мешкана, ҳам хела гӯш кун. Э, ҳаму хари. Сафед. Ҳаму ҷурата ин, биё, бифармо, Гелаев. Хирси сафед, гӯш кун. Э, баба. Рост мегӯӣ, дар Аврупо, дар Аврупо рафтагӣ, бом шудагӣ, инами дар ҳамин каналҳо меҷаке, меҷаке, дигар пул намеёбе, ки бирен дар магазино харид кунед, мерен дар ҳамун пушти дарҳои скинхед очрат месте, дар ҷое ки биринҷ тақсим мекунанд, очрат месте. Ин чизоро ҳақиқат мегӯӣ. Гуфти ҳам барадати ки фурӯшум, 3 моҳ зиндагӣ мекунӣ, пати ҳайвон. Гӯш кун, гӯш кун, Алмази кур, ман атра чӣ гуфтаниям? Ман гуфтаем, ки хонаатон занг бизан, рӯзи чоршанбе хонаатон мерам, записта қати сурати паспорти партофтагит ана мерам, нишон медиҳем, ӯ занталоқи хӯрдагита мебарам, мемонам, то ин ки ҳамун раиси маҳаллатон бия бибина. Хай, баъд янгара ҷудо мекунем, ягон шуш метиҳем, барое ки талоқ зан талоқ азан. Ранги тиворене ки янгаи мана участк, ҳамун раиси маҳаллатон, ман қасам мехӯрам, ки ба зани ту хонадорӣ дорад ҳамун одама, ман видеоша дорам. Ту мардаки участковой, гӯш, гелае, участковой занта сворӣ дорад. Ту биромада, ту наё пеши ман хеле гапо назан, ба худо, то размери патинката ба номи Алло поли маълумотото барои ман рӯй кардагиам. Гелае, ман хоҳиш менам, наё иҷа. Ба худ занаш проститутка, далела видео рӯй кардиам, участковой вайш дорад. Бо биромада иҷа ба на, ба худо, ман Муҳаммад Иқбол нестам, ман Муҳаммад Иқбол нестам, хеле видеоро намунам. Ман дар ҳамун рӯш, дар ҳамун ростои ваёшу як смайлик мемонам, меброра мемонам. Ман да фарқ надораш, ман хеле сахти баъд ранги Муҳаммад Иқбол оре, ҳама чиза вай нашр намекунам, ман любой чиза нашр менам. Мара. Меяки дар нерви ман действит кунед, ман ба худо поли ҳамам чизоро меброрам. Ман просто намехоҳам, ки дар одам бо проблема шавам. Ман фақат нумша гуфта шудам, ки участковой не, раиси маҳаллатун ба зани ту робита дорад. Акай Алмаз, мара меяки либосотон кандагиай, ман ҳамин либосҳои кандагӣ қати мегардам, не ки луқмаро ҳалол мекунам, мехӯрам, бародар, фаҳмидӣ? Луқмаи ҳалол мехӯрам, ки ай пушти ман фарзандои солеҳ, солиҳа ба дунё биёяд. Ранги ти барзагои чоплуси паат сорти пас нароя. Ин гирех кун, ин ҷура мо гирех кун. Хоб, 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 хоб. Иҷа кия? Ин тарафдори тарафдор. А, ин ҷурата биёре, ина. Хопа. Биё. Салому алайкум. Ва алайкат барсалом. Ман дашном намекунам. Ман ҳамин саволи ҳамин бародар да ҷавоб доданиюм, ки ҳамин қоғазе ки гирифтагиае ку худу Алмаз 13 000 сомон дод, паспорт гирифтагӣ. Саволи ина ҷавоб те. Манам бес модари. Ман саволи ҳамин бародар да ҷавоб ки мо ки модари ту бригад нестай? Директор нестай? Бес. Не, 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 не. Бес, ҳозир бет, ҳозир бет, ай куҷо гуфтӣ? Ай Ҳисор гуфтӣ? Не, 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 не. Размери патинката нагуфтам, ту бугӯ ки ту дурӯғ мегӯ. Қасам хӯр, ки модари ман бригадира, модари ман директора. Қасам хӯр. Ту ай соли карантин ҳозира Тоҷикистон рафтагӣ нестӣ? Не, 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 не. Ман, шукри худо, падару мебиёем, мерем, мо тинҷем. Ман саволи ҳамин бародар да барои ҳамин қоғаз, ман ҳамин қоғаза гирифтагиюм. Ман саволи ҳамин бародар да ҷавоб мекунам. Ҳамин бародар ҳамин қоғаза ай Тоҷикистон оваранда ту? Не, Америка. О, баъд пула дар куҷо додагӣ ту? Дар Тоҷикистон охи, ман тара 800 сомон гуфтесам, 800 доллар. Фаҳмо, вақте ки мана нигоҳ кун, вақте ки ҳамин ниженати ҳамин қоғаза мегира, ҳамуҷа ҳамин қоғаз, мақсад худут бошӣ, бепул мисол мегирӣ. Вақте ки вай ки кардӣ ва одам ки ин кора ба кала мегира, одам мега пулате, ман бе ҳамон одам кора буд мекунам. Э, одам, як чиз нотариальный меган, фаҳмидестӣ? Вақте ки як одам нотариальный доверять мекунӣ, уҷа дига ту бояд пул натӣ, ҳамун одам ба ҷои ман мерава, мегира. Вақте ки ман да як одам нотариальный доверять мекунӣ, бо чӣ хел мерава? Ихе нагуфтае ту, ихе нагуфтае куно. Ман ту рози гуфтесам, ки ман ҳамун одамро нотариальный доверять кардагиам. Просто так гуфти худ наметиҳануд. Агар просто так мешид, 1,5 ҳазор гидета мешид. Куҷо буромадӣ? Хоб, ино ҳамита, ина манам далелша гуфтам бикун. Ба худо, ин бояд ҷинояти дигар кардагӣ, гирехтагӣ омадагӣ. Бикша, тарафдор ҷаноби олӣ, камерата бикаш. Хоб, хоб, ӯ одам якамиш. Мебахшед, ман ҳаме шерека забонаш як кило гӯшта, ҳамуро як гап занам. Ту аввал зани худта ҷамъ кун, чумо, блядь. Зан ба сари занта зурӣ мекунӣ, занот любовниша занг мезана, ӯ угрожатат мекунад, ки мебарам, маҳкамат мекунам, говсудат мекунам. Талхат кафедагия бо мера, очада жаловать мекунӣ. Гидар, ман хеш табори ту, шумо худа якбораи чӣ коре кардагӣ будан ку? Ай амрӯз занат шмид мебинад. Вақти овардагӣ будан аделла, чӣ коре кардагӣ будан? Ай амрӯз занат таънат мекунад, бо занат любовник дорад. Аввал зани худа ҷамъ кун, зани як шалавай чиркинай. Алмаз бародар, суратҳоямонро дорӣ? Як бор биро бумониш, кияему? Кия? Оятулло Гелаифа. А, ҳам Оятулло буд? Хоб, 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 Эдибек, салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ака, хубӣ? Алҳамдулилла, хубе. Саломатӣ хубат инҷа? Ташаккур. Ҳар ду табугом. Алмазҷон, Алло нигаҳбонат боша, ака. Ё ягон тохира гап намезанам, мебуроя. Вақти гап мезанем, мебуроя, мерава. Алло нигаҳбонтон боша. Ҳамихе кӯшиш кине, ки ҳама вақт нигаҳбон. Манам як чиз дига мехоҳам ба мардум нишон диҳам. Хоб, ташаккури зиёд, хуш омадед ба барнома. Ҳама вақт аз дими ҳақиқат боша, аз пушти ҳақиқат боше, бародаро. Ҳама чиро мекӯвӣ, меоӣ, мефаҳмӣ барои худтон. Бале. Бас кине чоплусира то кай? Ба худо, ай ба эй, ба Аллоҳ қасам, вақте ки ман дар ҳамун дуру дуромам ку, ака, мега ки эй, охи, справкаи ту прозрачный шудаги, ман чӣ корот кунем? Мега, охи, ман ҳақ надорам ира бигирам, мақсад дальше документира продолжать кунам, кори тира ҳақ надорам, мега амира. Ба номи Аллоҳ, ака Алмаз, бовар мекунем, мегин, дуюм бор, ака, ман заказ мекунам, дуюм бор айда чи нависам, ки только для Российской Федерации, ака. Ӯ мега ки мебарам, мега ки охи, ҷа нависа, ки только барои Россия, охи, ман ҳақ надорам, мега, ира ман дар Литва ира қабул кунам. Бояд дига заказ кардем, ака. Ишда бо срок шака неправильно кардин, овардиям. Ниё, ака Алмаз, ки ба номи худо қасам, дар ҳамун ҷа ку Ман изо кашидим, акай Алмаз, ки бум ки хай, Тоҷикистона мо ҳам хеле охе. Ба номи Алло, изо саб сирқ меши, ака. Бале, хай, ҳамин хелам воқеан ҳам як шодатномаро мегирӣ, ҳазор хато дорад. Просроченный шидагира меорам, метиҳанад, ба худо қасам. Алло нигаҳбонат боша, ака, дар паноҳи худо бош. Нигаҳбон, салому алайкум. Хоб, бародарони гиромиқадр, моро ай 2700 одам тамошо дорад. Хоҳиш менам, бародарони азиз, бимоне ҳамун лайкотуна, дареғ надоре. Хоб, мо 1000 лайк нагирифтем. Хоб, бародарони азиз, хоҳиш менам, ки ай 2700 нафар бимоне лайкотуна, бародарои азиз. Сабаби бештар гардидани барномаҳо ҳамин дига, халос, дига ягон чизи дига нест. Хоб, як чиза ман мехоҳам нишон битиҳам, ки ҳукумат омадан участкаҳои ки ман чорворо бурорем. Як бақа фурӯхтам, мебонӣ мекунам барои киште, ки мақсад на баҳорӣ да ман дору харидан дар кор. Ба ҳамун пулиши рӯз мона мебарем. Агар говарам ай дастем, дига чӣ кора? Як корхона кушан, мардако буран кор кунанд. Як хелиш 13 гектар дора, як хелиш 16 гектар, як хелиш 10 та. Ман шира куҷо дастрас мекунам? Ман шира номи аллаи говм дастрас мекунам. Ман шира ҳеҷ вақт рафта ҳашт харида наметавонам. Гандума мекунанд, мана гандума хӯрдан, алаф чӣ кор мекунанд? Алаф бояд чорво хӯрад. Аз ҳама ҳамин чорвои калонтарин, чорвои рекордие, ки шумо бозӣ кардеду ба бозор баровардед ё ки забҳ кардед, чанд кило буд? 730 кило. 730 кило. 730 кило ман қассоб дар кушта додам. Хоҳиш дорем, ки ҳамин маҳаллаҳоро иҷозат диҳанд барои чорводоришон. Ёдовар мешавем, ки соли 2021 Хоб, диде ки, бародарони азиз, чӣ хел мардума ино доранд зулм менанд. Дар гирди шаҳр бигӯем, ки гов намемонанд. Тоҷикистон ҳамаш деҳота. Душанбе дар як кӯчаи Рӯдакӣ соз кардиян, як шашта дом соз кардиян, ки мо дар 10 солаҳо дар уҷа хона харида наметонем. Имрӯз мебироям, бо тарафдорошон гап мезанам. Хоб, Муҳоҷир, бифармо. Хоб, Муҳоҷир нест. Хоб, бародарони азиз, вақте номотона мегирам, хоҳиш менам. Мусафед. Ассалому алайкум. Алмаз. Кору боро хуб? Саломатиён нағз, бачам. Ғайрат ба шумо. Ман акун ҳамин дусета наставление, яъне насиҳат карданиам. Баъзе бачаҳое, ки мебароянд, аз ҳамон ҳукумати Раҳмонов дифоъ мекунанд. Охир дуруст, шумо саводатон бисёр, мардуми Тоҷикистон ҳама савод надоранд, лекин шумо кӯшиш кунед, ки боқимонда мардуми бачаҳои мо, фарзандои мо ҳам босавод шаванд ранги шумо. Барои ана ҳамин ҳаракат кардан дар кор. Дуруст, баъзе одамҳо ҳаққи худиша дар ҳақиқат талаб кардан наметавонанд, чунки ҳақиқат шумоҳо ҳамун ҳукумати Раҳмоновро дастгирӣ мекунед. Ҳамун дар коркунҳои амният ҳам, ҳамеш коркунҳои давлатӣ ҳам, ҳамеш дар ихтиёри Раҳмонов аст ва вайҳо кӯмак ба мардум намекунанд, лекин ба кисаи мардум кӯмак мекунанд. Яъне аз мардум ҳамин хел то чӣ қадаре ки тонанд, як сомон бошад, ки аз мардум бояд ки кананд. Охир шумо дар ин ҷа мебароед, дар ободии Душанбе гап мезанед, дар документатсия гап мезанед, дар ҳаққи Эмомалӣ гап мезанед. Якум ҳуқуқи худтона худтон намешиносед, мардум. Шумо дуруст басаводед, раст ки басавод бошед, дар вақте ки ҷумҳурия обод карданӣ бошед, аввал дар кор насиҳат ба ҳамун коркунҳои амният, бачаҳои мардума аз паси гапи ростиш, аз ҳақиқат барои чӣ бурда маҳкам мекунед? Барои чӣ ҳамон қадар донишмандо, китобнависҳои тоҷика маҳкам мекунед? Хайр, шумо дуруст, ҳарфи кирилликӣ кор мекунад. Кадом профессоре ки, лаънат ба ҳамон профессоре ки забони тоҷикро бурида, баъзе ҳарфҳои забони тоҷикиро буриданд. Аламоти ҷудоӣ нест, аламоти ц нест, аламот бисёр ҳарфҳое нест карданду профессор шуданд, ки ҳоло мо гап задан наметонем. Милиса мегӯянд, милиса ин алаф, милитсия аслан барои ба забони тоҷикӣ барои чӣ як калимаи мувофиқ ёфта намондед? Ана, допустим, дигар калимаҳои дигар забонҳоро истифода мебаред, агар шумо саводнок бошед. Аламоти ҷудои бис ёр мешавад, ҳуш ёр мешавад. Гирифтед, партофтед, профессор шудед. Ба кадом асос профессор шудед? Шумо ҳамун сум додеду ҳамун ҳарфи лозими тоҷика гирифта партофтед. Шумо дар инҷа бо кӯшиш мекунед, ки аз саводи худтон гап занед. Одамои саводнока намемонед, ки гап зананд дар инҷа. Дуруст, ҳамун хонаҳое ки обод карданд, дур намеранд, назди хонаҳои дигар торикӣ карданд, ҳавлиҳоро танг карданд, роҳҳоро танг карданд. Вай хонаҳо фундамент, яъне ин ки пайдевори устувор надоранд ва хонаҳо бо гармӣ таъмир нестанд, об надоранд. Барои ду кас хизмат мекунанд, барои беваю бечора хизмат намекунанд. Барои қишлоқҳо свет нест, барои қишлоқҳо газ нест ё ки кумир, ҳамин кумир нест. Дар бораи инҳо гап намезанем. Мо проблеми ҳамин дута чопрусе ки мегӯяд, ки ваё ишками сер аст, паси ана ҳамин ки ба боло 2 сум метиҳад, ба киси худиш 3 сум мемонад. Тоҷикем мегӯянд, даъво мекунанд, мо ҳалолем мегӯянд, дурӯғ мегӯянд. Дар масҷидҳо домуллоҳо меистанду ба ҷои он ки ба мардум як роҳи ҳалол нишон диҳанд, аввал барои фарзанди худ дурӯғ нагуфтан, ҳаққи худа даъво кардан ёд диҳанд, мегӯянд: «Ин гапа нагӯ, бачам, ки мебарад маҳкамат мекунад», мегӯянд. Аз чӣ метарсед? Як ҷаҳон ташаккур, тағо. Иҷа бовар ки дар студио одамҳо беҳад зиёд шуданд. Шумо дар бораи ояндаи Тоҷикистон гап задан мехостагӣ бошад, барояд дар ҳақиқат барои обод кардан якум ҳамин ки ҳамон Имомалӣ Раҳмонов срок иш гузашта рафт, аз ман пир шуд. Манам 70 сола шудам, вай аз манам бо пир шуд, монда шуд, асабошам монда шуд, дигар ба кор намебиёяд. Ба кор ки ношоям аст, вай гиред. Ман президент шуданӣ нестам. Бигзор як чӯпон шаваду, лекин халқ дастгирӣ кунад. Як гап дар сари вай не, ки президент як одами. Ана Афғонистона бинед, Афғонистон чӣ қадар ривоҷ ёфтааст дар давоми 2 сол, барои он ки дар он ҷо дурӯғгӯӣ якум баст карда шуд. Ман қатъи ҳамин афғонҳо гап мезанам. Дуздиву дурӯғгӯӣ якум ҷинояти асосӣ. Мо наметонем, мо дурӯғ мегӯем. Вақте ки ҳамун мардака қапида мебарад, ин ҳамин гапа гуфт, ба гарданиш бор мекунад, моям тасдиқ мекунем, ки ҳа, дар ҳақиқат гуфт, ҳамин мардак ҳамин гапа гуфт, мегӯем, чунки мо аз амният метарсем. Ин гапа нагӯед, ҳа, ҳамин гапи ҳақа гуфт гӯед, ҳамин манам бар дар ҳамин маҳбусхона маҳкам кун гӯед. Сум те гӯяд, сум натиед, аслан сум натиед, аслан ҳақиқат. Вай ки сум натиҳад, вай бурда маҳкам кунад. Дар инҷа ту баромада сум нате гуфтан, ки ту ҳамраҳи ҳамин рафт, гӯ ки ба кадом мақсад ин бечора, ин камақла ту сумша мегирӣ гуфта даъво кун. Аз ин чӣ даъво мекунӣ, ки барои чӣ ту сум додӣ гуфта? Ин як одами беақл бошад, суми ина гирифтан гиранд беақла. Ту рав, аз ҳамун даъво кун, аз ҳамун коркуни орган даъво кун, ки ин бечора, ин кампир, ин беви бечорара ҷабр карда истодӣ гуфта. Аз мардуми бечора даъво накун. Як кор кунед, ки қонун бошад, сухани ҳалол бошад. Як кор кунед, ки корхонаҳо кушода шавад, мардум ба ғарибӣ набароянд. Мешавад дар Тоҷикистонам. Афғонистонда шудааст, Тоҷикистон ба намешавад? Мешавад, фақат артистбозӣ мекунад, гапи дурӯғ мезанад. Ташаккури зиёд, тағо. Бовар ки дар студио чанд кас Ҳамун чоқлусое ки анамун савол додааст, математикара шумода. Ҳамун саволдосодогӣ, ҳамун хелиҳо барояд қати ман суҳбат кунад, ман фаҳмам ки чӣ мехоҳанд ва ё. Ҳамин то охири умра чоплусӣ кардан. Алло. Майла, майла. 9 кара 8 гуфт. 8 кара 9. 8 кара 9 гуфтам. Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ҳамин шумо математика нағз медонед, а? Ба фикр. Амакҷон, шумо даври Союз ба калон шудагӣ, аммо мисол як Не, ман даври Союз ба калон шудагӣ, ман фақат гапи ҳаққа мехоҳам. Фаҳмидед? Баъзе одамо бесавод мешаванд, ранги ман бесавод. Як савол шумода, як савол шумода. Як савол шумода. Ҳамин шумо гапи ҳаққа а кадом давра ёд гирифтед? Ман аз ҳамин кӯдаким падарам барои ман гапи ҳаққа зан гуфтагӣ, табар ба гарданат биёдам. Тарбия кӣ дод шумо ба? Ман ба падарам тарбия додагӣ. Кадом мактабда хондед? Хондагӣ, ҷои хондагӣ ман кади кордор нашав, ман бисёр мактаба хондагиам. Ман беилмам. Ту фикр кун ки ман як чӯпонам. Лекин гапи ҳаққа мезанам. Анами шумо як чӯпон нисбати ҳамин алмази политик нағз аз ваятон мегирад. Ин гапи ҳаққа засодааст. Ин тарафи мардума гирифта гап засодааст. Ин нагуфтодааст ки ин нагуфтодааст ки як инсон баромада дар бораи дар болои тоҷикон умр ман шоҳаншоҳ мешавам гуфта. Тоҷикистон бояд 4 сол президентӣ мекард. Шумо гирифте дастгирӣ кардед ва қувват гирифт. Шумо агар аз даъво карда Тағо як дақиқа хоҳиш. Ман одам як суҳбат дорам, ман бас кун. Ман одам мамука кати намонди, ман ин одам кати ман суҳбат кунам. Майли, ман кати суҳбат кунам. Як секунд бес, дар давлати суҳбат кунед, суҳбат кунед. Мо суҳбат кунам одам кати. Ту гап назан, Алмаз. Ту гап назан, мо суҳбат кунем. Бача, ман саволо додастам ки дар давлати демократӣ раис ҷумҳур метавонад. Не, майли, Алмаз, Алмаз ҳамроҳ нашавед, ман қати ҳамин марда гап занам, ин кас марда ки ба савод, манам як савод. Одам ҷавоб гирам. Не, хоб, акоҷон, акоҷон, шумо бисёр мактаба хондагӣ, бисёр на. Алмаз, монед қати ҳамин ман суҳбат кунам, чӣ дард дорад? Вай ба фикрам ки интернеташ сис буд, бирафт. Охир барои ривоҷи равнақ шудан, барои ривоҷи равнақ шудан, барои саводнок шудан пеш аз ҳама ҳалол гап задан дар кор, кори ҳаққа кардан дар кор. Як чизе ки ҳақ нест ва ба қалами сурх навиштан намешавад. Вай гапҳои дурӯғ. Гӯяд чизе ки аз ман талаб дорад, ман ҷавоб медиҳам. Вай гуфтодааст. Ман шуморо қабул мекунам, суҳбат мекунем инҷа дар студио. Дашном натиҳад. Якум сухан рондан, тарзи суханронӣ мана бинад, аз ман омӯзад ки ман ягон мардума дашном наметиҳам. Дар ҳамин барномаҳо мана дашном доданд. Модари ман дар таги хок 96 сол умр дид, мурданиш ба 5 сол шид. Фаҳмидед? Бо ҳамун мардуми безабон модари мана дашном метиҳанд. Фикр намекунанд ки мумкин модари вайҳо ба ман мувофиқ меояд, лекин ман модари вайҳоро дашном доданӣ нест. Ин хел накунанд. Аввал сухан омӯзанд, сухан омӯзанд, ҷои худшонро донанд дар ин чи. Ман қати ҳамин Имомалиам гап мезанам, ман мегӯм чӣ шарм намедорӣ ки 4 сол ин дастгирӣ мекунад аз он шахсе ки ба шири модариш қасам хӯрду дурӯғ гуфт, ҳамуна дастгирӣ мекунад. Мана мегӯ аз кай ту гапи рост мезанӣ? Ман аз кӯдаким гапи рост мезанам. Ман боварим не ба он шахсе ки қасам хӯрд ва ҳамун кори гуфтагиша накард. Як ҷаҳон ташаккур омад, иншаалло ки қабултон менам, суҳбат мекунем. Майла, майла. Инам аз ҳамун қасамхӯро ба шири модариш қасам мехӯрад, инам барои ман. Медонам. Майла. Элес. Салому алайкум, акаи Абдухалил. Хуб ҳастӣ? Ташаккур. Саломатӣ хуб. Мавзӯъ дар бораи чиай ва мавзӯя ман намедонам, рости гап дер дуромад. Мавзӯъ дар бораи танҳо дар Раҳмон фақати бачаш метавонанд ки бироянд дастгирӣ бикунанд ё ки чӣ бигӯм тазоҳурот мегӯянд ку. Тарафдори мисол митинг, ин ҳамин чизҳоро мехоҳанд, ки суратҳои Раҳмонов фақати сурати Рустам бигиранд, дар хиёбонҳои Душанбе бибироянд. Дигар инсонҳое ки як ҳаёт зиндон шидагиянд, одамое ки ба мисли Зайд Саид, ба мисли Каромат Шарипов, Иззат Амон, чиро як одам наметавонад тарафдораш бироя, суратча бигира, бига ки ман озодӣ ба ҳамин одамое, ки ман тарафдори ҳамин одамам. Ҳамин чизо дар Тоҷикистон нест. Ҳамин чиза мехоҳам. Барои он ки вай худаш Эмомхук, худо вай рафтош кина, вай як диктатор боша, ҳукумати аҷуҷ маҷуҷи ҳаромзода боша, вай чӣ хел мисол вай кара метавонанд? Мардум озодӣ нестай, табиӣ ки озодӣ намешава. Мардума зулм мекуна, лесако лесида мегарданам, хел рафтан мегирад, давом медиҳад, то митинг нашава, то мардум нахеза, аи золими алайҳилана халосӣ нест. Ба ин математике ки паданалати ҳаромзода гӯш дора, вай лесаки ҳаром, худо туя расво кина, паданалат, ки ту ай худо шарм намедорӣ, математик гуфта иҷа омада бо дашном мекунӣ акаи моя Абдухалила. Э, ай худо шарм намедорӣ? Пага мебара занта таҷовуз мекуна, худо туя расвот кина. Ба ин мусафеде ки гап задаги бобии мо, охи ин тарафдорои ҳукумати алайҳиллаъная ку, тарафдорои Эмом Даҷола, и ба хубӣ намефаҳманд, бобо, ё ба хубӣ намефаҳманд. Ино ҳам дашлом мекунӣ, ҳақоратш мекунӣ, сахт ҳами да нервиш мераси, ки паданалато одам шаванд, ҳаромзодао. Ино одам намешаванд так просто, ино ба хубия нестанд. Ё гуфти акаи Муҳаммад Иқбол, ки ино ба хубия, ба хубӣ гап зади, агар ҳами конкретный гап мезанӣ, конкретный качо, барои чи барномаи худат да мисол ҳами полный лесако медуранд, мисол гап мезана, гап мезана, хапи ака ҳами гир дафш кун, бро, тамом, дар кор нестай. Саволи ман ҷавоб битиҳанд, ман мемонам, шун гап бизанам. Ино ҷавоб наметиҳанд, вақти хита мегиранд, ака. Ё да нервид мерасанд, вақта мегиранд, ҳам мардума намехоҳанд. Ино политикаи сахт дора. И Эмомалӣ паданалат савод надора, а так калаш паданалат макураяй, паданалат ба калакати созай, паданалат калаш созай, паданалат ҳамин хел рафторе мекуна, ҳамин хел ходе мекуна, ки шумо яку датоша убират кара мепартои. Хеле сис набестен, ранги акаи Муҳаммад Иқбол кор кинен ва ябинан ягон чоплис давай намеброяд. Че дигар барномаое ки мисол Ҳусен Ашуров мекуна, дигар дигарош мекуна, ва ё да меброян, ами вай мекунанд, мисол гап мезананд, мисол любой кора мекунанд. Барномаи акаи Муҳаммад Иқбол зулкшон гирифтаги, ягонташ намеброяд. Ора вай камтар строгий қапидан дар кор, акаҷон, фаҳмидӣ? Иншолло. Хоб, ташаккури зиёд, бародари азиз. Худованд нигаҳбон боша, бародар. Хоб, бародарони гиромиқадр, хоҳиш ҳаминае ки бимонен, лайкотона дастгиримон бикунен, видеоа ба ёру дӯстотон равон бикунен. Мо агар 1000 лайк бигирем, барномаро давом метиҳем, бародарои азиз. Набошад, вақтмон кӯтоҳай, худоҳофизӣ мекунем. Хоб, Файзалӣ, Файзалӣ, бифармо. Алмаз, ман дар саволот ҷавоб метиҳам, ту маро хомӯш накун, меша? Камерата гирон ку. Ту мардаки? О, камерата гирон. Ту именно ту якта гап дорӣ, камер кати ман майли. Камерата гирон ку, ба гап мезанӣ, ғайри сурати гап зан наметунӣ. Муаллим, салому алайкум. Муаллим, салому алайкум, бифармо, муаллим. Хоб, нест, муаллим нест. Хоб, здесь кто у нас? Мамука, салому алейкум. Алейкум ассалам. Вот, Алмаз, я сегодня твои передачи смотрю, короче, да, вот этот, разные люди заходят, про эти остановки, про все я этот слышал. Вот зайди в интернет, короче, вот президент Ирана, вот, когда он президентом был, после этого он от президентской пенсии отказался. И Уругвай, вот президент, смотри, короче, они вот, у них дома не был служанки и никто. А кто такой вот это Имомали Рахмон? И потом вот этот Чоплуси заходит, и они говорят, вот смотри, как Душанбе. Действительно, вот этот брат, который с тобой долго разговаривал, он истинно это правильно говорил. Почему они не говорят, короче, то, что, да, вот это наша сестра и вот эта женщина, она тоже сказала, короче, он сидит в этот вагончике, допустим, да, это в России, и говорит, в там Таджикистане, говорит, все хорошо. А если был бы в Таджикистане хорошо, а зачем вы вот приходите? Еще мне вот это бесит, когда, говорит, таджики вот ставили, короче, вот ВК, короче, да, вот именно мои Инстаграм заехать, это зашли, короче, и они говорят, Таджикистан бапеш. А я им в ответ писал, я говорю, с вашим Рахмоном, говорю, вы все Таджикистане, говорю, вы уже, говорю, сами последнее место. Вам, говорю, не стыдно вот это говорит. Вот. Есть какой-нибудь чокнус, видит Алмаз? Соедини, пожалуйста. А так, короче, я в программе открою. Давай, брат. Хорошо. Салам алейкум. Удачи Хорошо. Тебе. Спасибо. Хоб, инак як ҷаҳон ташаккур, бародарони гиромиқадр. Иҷа Мария. Мария, салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Сози, хубӣ? Ташаккур. Ихар шумо суханои хуб гап мезанем барои ҳамин хитона. Камерата гиром кун. Камераам кор намекунам. Камерат кор намекунад, инҷа чӣ кор мекунӣ охир? Я телефони соз бихар, баъд камерат кор кунад, баъд биё. Хоб. Дастрошна бардор. Салом алейкум. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ва Салом алейкум ва ассалом. муборизон. Марг ба Раҳмонов, лаънат на Раҳмонова, гури оча дар гира Раҳмонов. Ман медонам, ки ту маро гӯш дорӣ, Раҳмонов. Паданалат ватанфурӯш, гури оча дар бигира. Ва чӣ гуфтанем, бародар Алмаз? Ягон чоплуса худ гапзанӣ нате. Шумо як бор бибинед, ки ака Маҳмадиқол дами эфиро чӣ хел гап мезана, ягон чоплуса худ намета. Ва шумо илтимос, ака, ҳамчун бародар аз шумо хоҳиш мекунам, ягон чоплуса худи гап задан нате. Паданалатҳоро ёрам, фарзанд таваллуд мешавад, дар гӯшаш азон метӣ, и паданалатҳо ҳам Раҳмонов ҳами хел кагия. Тонис Раҳмонов, тонис. Марг ба Раҳмонов, чоплусо, лаънат кунаш шуморо. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Бисёри бад лаънатш нака, ака. Раҳмонов фақат Паданалат лаънат дора, паданалат, марг ба Раҳмонов. Баъд гуфтаним ба ҳаму чоплусе баромад, гуфт, ки ай киҷо шумо 500 сомонӣ додан метавонед, чӣ кор мекунед? Ҳам дуздагиҳои Раҳмонова метем ба ҳами халқ. Паданалат 50 сол пешаки пеш метавонем, ки Тоҷикистона пеш барем ва тариқи ҳам дуздагиҳошу чиёш кати. Марг ба Раҳмонов, ба пеш, ба пеш. Зиёд, бародари азиз, худо нигаҳбон. Хоб, инак, бародарони гиромиқадр, хоб, инаи ки биё кун. Салому алейкум. Салому алейкум, Алмаз. Ҳамон бародари, ҳамон бародар. Якумаш, Олибе, якумаш суруди миллия бихун. Дуюмаш, ки дар давлати демократӣ раис ҷумҳураш ҳақ дора бигӯяд, ки бар сиёсат кор нагирӣ. Ҳамон бародаре ки, ҳамон бародари хуҷандия дарур, ман вай ҳақорат накардам, ҳичи нагуфтам. Ту просто поставить кардӣ мана. Ман вай ҳақорат накардам, ба номи Аллоҳ, ман ҳақорат Вай накардам. Нагуфта, ки ту ҳақорат кардӣ. Вай барои одамои умумӣ гуфт, ки бисёр нафарҳо Одама дарур, ман ҳавай кати мегӯянд. Бугӯ, ки суруди мана миллия бихун. Камера кати ман даромадам, камера кати Суруди даромадам. миллиро бихун, суруди миллиро, биё. Ҳамун одама дарур. Суруди миллия бихун. Ту мана ай карат пурсидӣ ку, даф на кара, ҳашт кара на ҳама напурсидӣ. Ман надонистам, ба гуфти ту худ рафте, мана шарманда карда, типа ман Ёли намедонистам. Арҷуманди мо, саодати ту, давлати ту бегазанд буд. Ба бахти мо сари ана хай, ман ҳамаша медонам, ман медонам. Ту ҳам як мисраша гап зан, ҳам як мисраша чени ман такрор кун. Чия? Ҳам як мисраи ҳами суради, суруди вая. Миллира. Як мисраъ вай такрор кун. Чӣ хунди ай сарш ман нафаҳмидам, ту ай сарш чӣ хунди, биё. Ту хона ку. Ҳам чӣ хеле ки ман хондам, тамошобино дидам. Ман нафаҳмидам, ба худо, ки ту суруди миллӣ хонди. Ту барои ки ту ҳафта фаҳмӣ, ту намефаҳмӣ. Хай, майли, ина ман ҳафта фаҳм. Ту мана бу ки дар давлати демократӣ раис ҷумҳурш метавона бигӯяд ки ба сиёсат дарор ман қатъи вай суҳбат кунам, вай гуфт ки ман ҳамун вай қатъи ту намуди ман акаи Хуҷандия дарор. Тамошо чӣ мегӯяд? Ҳамун акаи Хуҷандия дарор. Тамошо чӣ мегӯяд? Ман намефаҳмам. Шукрона инами сарзамин кунем, обу хок кунем. Шукрона кунем, ки озод ҳастем. Мехоҳем мерем масҷид, намозмона мехонем. Мехоҳем рӯзамона мегирем. Лекин ба сиёсат, ба кори давлатдорӣ мудохила намекунем. Кардӣ дар назди қонун ҷавоб медиҳӣ. Фаҳмидӣ? Агар касе ки мехоҳад бирояд фикру назари худша бигӯяд, муқобили режими Раҳмонов дар назди қонун ҷавоб медодааст. Кадом қонун? Кадом қонун? Хоб, короче, Душанбе. Салом алейкум, акай Алмаз. Алейкум бар салом. Ака, ами мегӯянд ки дар Душанбе демократияи усва исва нахо як президент бихеза бигӯяд ки шумо дар сиёсат дахл надорем. Ман, например, айранги рӯи ҳам безорум, мақсад ман намехоҳам ки дига ҳам президенти мо бошад. Чӣ хел ман кор нагирам дар сиёсати давлат? Ман мехоҳам як одами дига бошад. Ака, ин гапаш хатоае, правильно? Барое ки ӯ 30 сол шитагия дар ҳамин сари мансаб, гуфти гапҳо шикамаш серай, кисоаш пурай, чарида гаштестай, намефораш бита давлата. Баъд дуюм ҳам бародарое ки дар ҳамин Россиян муҳоҷират даянд, мақсад мехезанд, худда мебуроянд, гап мезананд ки Тоҷикистон ободай, итай, утай. Э бародар, ҳамун муҳоҷир шудани ту нишонаи ҳамоае ки Тоҷикистони ту камбудӣ дорад. Ҳам хе ҳаст, ака? 100 дар 1000. Чӣ ба ягон ҷои корӣ ташкил намекунад ки ман дар Россия муҳоҷир нашавам, ғуломи Путин нашавам ё ғуломи кадом дигар урус нашавам? Чӣ ба ҳамин корро намекунад? Бо мехезад забонаш ин ҳамин 1 метр дароз мегӯяд ки дар сиёсат кордор нашавӣ. Падарналат, ман дар сиёсат кордор нашавам, дигар кас кордор нашавад. Ту дар ҳамин сари власт гуфти гапҳо то ҳамун мурданта меистӣ, бо мегирӣ на он наркомани бачата мемонӣ. Хоб, иҷа ҳамун кия тағора мемонем. Боз як дақиқа. Душанбе бародар, як ҷаҳон ташаккур. Хоб, Хоб, ака. Алмаз, Алмаз. И бача омад, хута суроғ кард. Майли, майли, суроғ кардагӣ бошад, ман Боз як дақиқа тағо, ман онҷа як ду нафара қабул мекунам ва иншоалло ӯ бача биёяд, қатъи суҳбат мекунем ва интернет чӣ фарқ Мана чӣ? Набарон, лекин ки ман гашта дар омаданам мушкил шуда истодааст. Тамом, шумо ҳаминҷа бимонед, ман як ду нафар қатъи суҳбат мекунам ва омад. Ман хаб мекунам. Тамом. Салом алейкум, роҳи ҳақ, бифармо. Хоб, роҳи ҳақ нест. Николай. Хоб, салом алейкум. Салом алейкум, бародаро. Узр, ман як камтар ай мавзӯъ берун мебурам. Он бародаре ки гуфт ки пул метиҳем ку, Эмомалӣ пул намегирад. Ман махсус худам коргари мақомот, пештараи мақомот будам то соли 2020. Ҳар як пости гаӣ вақте ки пост дароӣ мекунанд, начальникат шумо да доля мебанда. Инами мақсад инами пост, инами пул бояд биёрӣ. Махсус ман худам шоҳид дар пеши Аллоҳ, дар пеши тамоми мардум ман ҳамин гапа ҷавоб мегӯям, ҳамин гап ман бо шоҳидӣ метиҳам дар куҷое ки дар кор бошад. Киам бародар гуфт ки пул намегирад, пул нест айтари. Шиндестен мара? Пула ҷамъ карданаш мисол ай халқи камбағал. Якум роҳи пулҷамъкуниша намояй. Тамоми ноҳияҳо ҳар рӯз бояд муайян ҳаст ҳамуқа пул оварда биспоранд. Ай сари ӯ начальникш мегира, ай начальникш бо то ҳамихелӣ меравад то ҳукумати Душанбера. Ҳамин хелай. Мо иншаалло ҳукумата чапа мекунем ва дигар. Худованд қувватон бития, қувватона айда зиёдтар куна, Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон боша. Узрда агар ягон вақтона гирифта бошум, ман ҳамин гапа гуфтанӣ будам ки як кори пасттарин, як кори ҳароми пасттарин шай ки мисол як камбағал дар қадри рафтистай мошин қати заставид мекунад ки ҳар як мошин анамиқа мегирӣ, фарқ надора, бизоӣ мега. Гапи хуби ӯ ҳамиай. Бале, ташаккури зиёд, иншаалло ки хуб мешавад. Хоб. Хоб, дар амони Аллоҳ. Бародарони гиромиқадр, хоб. Хоҳиш азиз, боз як дақиқа одам биёяд тағо, ман шуморо мегӯм ки якти дигар гапам пайдо шуд. Ман ҳамина якта ё фарзанд ё бародар ба муроҷиат кунам. Файзалӣ, Файзалӣ, агар бародар бошед бародар, фарзанд бошед фарзанд. Шумо агар модар, зан, хоҳар, духтар дошта бошед, ҳурмати занҳоя ба ҷош оварда сухан ронед. Агар сухан рондан натонед, шумо як чизе фикр кунед ки шумо аз ё зантон шумоя нороҳат мекунад ё аз модартон норозиед. Шумо қатъи зантон ё ҳамхобагӣ кардан наметонед ки ба зани кас чашмало мекунед, ё ки аз модартон норозиед ки шумо аз ягон дар овардааст. Барои ана ҳамин дашном накунед, бародар. Ман шумоя дашном накарсодам, насиҳат мекунам. Ман озор меёбам аз ин суханҳои тоҷикои ман. Тоҷик забони ширин дорад. Як дақиқа тағо, ҳамҷа як нафар омагия ку ҳамин чӣ мега? Файзалӣ, салом алейкум. Анами Файзалӣ дашном дорад. Ку Файзалӣ биё. Файзалӣ, микрофонтон куштагия. Микрофонтона кушоед, суҳбат кунед агар суҳбат кардан хоҳед. Не ки не вай суҳбат намекунад, вай дашном мекунад. Дар чат ҳозир чанд маротиба дашном нависодааст. Ман як одами пир, ман 70 барафтам, манам дашном карду, ба фикрам мана накарду, шумоя дашном карду, вай шумоям накунад. Як бачаи инсона дашном накунад. Ин кори шайтон, ин кори шайтон. Бале, ман бо хоб. Яъне ҳамо вай кай рост мегӯӣ гуфтагӣ барояд, ман ростгӯӣ, ману ростгӯӣ ҳамон Эмомалӣ Раҳмонову ростгӯӣ худша доказат мекунам, мегӯм чӣ хелай. Наомад вай мардак. Вай ягон коркуни амният ё ягон коркуни давлатӣ буд вай. Хоб, Файзалӣ биё бор дига ку. Салому алейкум, бифармо. Ваалейкум ассалом. Мусафида добавить кунам гап занам. Ҳамиҷа. Файзалӣ, ман дар ҳамиҷа. Бачам, дашном накунед шумо. Ман гуфтӣ ки аст ки мусафид будагит ба ҳурмат мекунам, лекин гапе ки ту задӣ ку, мара гӯш кун. Гапе ки ту задӣ. Авай одам буд. Ҳа, ман гуфтам ки аввал зану модару фарзанди худата ҳурмат кун. Агар ман хобухез кардан натонам, ту духтарата биёр мон, баъд тамошо кун хобухез кунера. Фаҳмидӣ? Бар падарат лаънат, ту аз шайтон шудагӣ. Духтари ман воли ту бар ин инсон, фаҳмидӣ? Ту падарлаънатӣ. Модарат мумкин ба ҳамраҳи ман ҳамхоба шавад, лекин ман модари туам даст намерасонам, ки шайтонзода модарат ифлос, падарлаънат. Ин марди мо то бача нахо шумо биёед. Даҳоне ки ту дорӣ, даҳоне ки ту дорӣ, куни дев аст. Ҳамун куне ки дев меринад, ҳамин аст. Ту даҳони ман тоза мегӯӣ, падарналат, лаънатат бод, гардан шикаста, гунг шавӣ ту. Бировардам, дига тамом, вай рафт. Хоб, салом алейкум. Инҷа як нафари дига буд. Худоё, як нафар буд, қабулш кардем, гирифт. Хоб, як ҷаҳон ташаккур, бародарони гиромиқадр. Ман мехоҳам охири барнома худоҳофизӣ кунам. Худо нигаҳбонтуне, тағо. Хоб, майла, майла. Охири барнома, Файзалӣ, агар ман ҳамин пирам бошам, агар ҳамин пирам бошам, биёяд, ҳам дар ба ақл, ҳам ба кӯчиш гап мезанам, гӯяд қати ман гап занад, бовар кун, ба як мушт зада чапа мекунам, ҳамин турусишам кашида партуфта бутулка мезанам. Лекин ман дар ҳамин имонам комил, лекин ман ҳамин хел дашномиш намекунам ҳамина. Тағо, худо нигаҳбон. Мамука, Мамука, огромный привет тебе. Мамука, саломи бисёр. Это, не расстраивайтесь, потому что вот молодежь, короче, сейчас как воспитанный, потому что вот мы всегда вот возраст уважаем. Вот наши времена, короче, вот всегда был, короче, при Советском Союзе, и когда наши родители, дедушки, прадеды, как нас учили, старших надо уважать. А сейчас вот это молодежь, в то, что всем нужен деньги, всем надо вот за что-то хватить. Нет, прежде чем хватить, надо сначала. Мне вот дедушка и отец, я самостоятельно, они мне сказали, хоть сколько ты денег не зарабатываешь, сначала, говорит, Аллаха Всевышнего не забудь. Вот. Да, и да. Я всегда без этого Бисмиллахи Рахман Рахим говорю, и я стою, короче, да, вот за что-то я хвачу. И вот Ну. Всевышний мне всегда дает. А этот, насчет этого, вы даже не расстраивайтесь. И Алмаз, вот. Ты тоже так же не расстраивайся. И шел Нет, следующий твой я не программе, и с тобой расстраиваюсь. Ты пойми мне правильно, Мамука, я что скажу. Если человек хочет заработать что-то хорошего, ну, как ты говоришь, бисмиллахи рахман рахим, с утра встал, он именно в имя Рахмана должен пойти. И хорошими словами должен завершать. Те, которые они не имеют таких ласковые слова, они от дьявола, а сатана над ними играет. Да, Поэтому это шайтан, шайтан. они своего святого всегда продают. И маму может продать, и жену может продать, и они недовольны всегда, и чужим матерям, чужим женщинам, дочерям смотрят, понимаешь? Они потом еще себе твердят, что я такой, я не такой. Может быть, вот этот сынок, который разговаривает, его мать ровесник мой, но я ее не коснусь, потому что она тоже от Иблиса, потому что родила такого сына и не воспитала Да, мы всегда во говорим. Имя Аллаха. Понимаешь? Одних я брезгаю. Если в силе он себя сильным считает, я вот недавно с одним узбеком тут встретился, одним ударом уложил, ну, если ребята меня не остановили бы, я у него штаны снимал, только турси осталось. Так же поступлю с этим. Когда один на один ко мне попадет. Их так надо наказывать. Но они туда не попали, поэтому так думают. Сами светлые, это моя мама, моя семья. Понимаешь? Я за свою семью. Они за свою семью не будут стоять. Они всегда будут лизать вот те, которые немножко их будет сжимать. Понимаешь? Поэтому они чопрусы есть. Чопрусы это то, что лезет, вот лижет жопу другим. Да, а спасибо, тебя... спасибо вам, мамука и дядя. У меня... Ну, давайте. Мамука, постоянно поддерживай. Поддерживай, детей поддерживай. Ты очень нужен. Сегодня мои ребята, 15 человек тебе лайк поставили. Спасибо. Давай, салам алейкум, брат. Салам алейкум. Хоб, бародарони гиромӣ қадр, бимоне бародарои азиз, лайкотуна обуна шаве, фаромӯш накунем мора, дастгирӣ бикунед мора. Бовар ки мо бародарони гиромӣ қадр барномарам имрӯз уқа гарм набуд, барое ки хоб гуфтем ки бародарони гиромӣ қадр агар 1000 чанд буд, мо даже 1000 лайк нагирифтем, моро 2500 одам зиёд тамошо кард. Агар ҳамин чуғотиё данем 2 соат, 2.5 соат агар 1000 мешид, мо барномаро давом медодем. Ба ҳамин хотир бародарони гиромӣ қадр то барномаҳои дига худо нигаҳбонтун. Ҳамин қа гуфтанием ки бояд мо мардуми тоҷик сарҷамъ бошем, бояд як кор бикунем. Дар рақамҳои телефонҳо занг бизанед, ягон барномаро пеш мондаву ҳаракат кардан дар кор. Дар инҷа ба ҳамин эфир агар ман 10 соати рӯзаш гап занам, ягон гап намешавад. Ба ҳамин хотир хоҳиши ман ҳамин ае ки бародарои азиз биёед, занг бизанед, як барнома мекашем, ягон кор мекунем. Ин хел намешавад. Раҳмонов фарзандча овардани монданияй. Агар фарзандча биёра, дигар танҳо дигар ҳамин гап мезанем халос. Ба ҳамин хотир бояд мардуми тоҷик сарҷамъ шем, коре бикунем ки Раҳмонов қапем ба зиндон бибарем, пулои дуздидагиша бигирем, биёем ба мардума ҷои кор бисозем, свет битиҳем, гудакпулӣ битиҳем, ин ҳамин хел. Хоб, то барномаҳои дигар худо нигаҳбон. Салому алайкум.